شدی مثل صدای موسیقی. Шашмақом, шашмақом хеле шудааст, гӯшам накардем. Ҳозир як каме шашмақомро гӯш мекунем. Шашмақом, шашмақом. Дар ҷо реклама ҳаст, инҷо ирам меҷиқӣ. Салом, салом, бародар Росел, Розел, Росел ҳастед, Розел ҳастед. Салом, умедворам, тансиҳату хубу сиҳату саломат ҳастед. Ман на он қадар хуб медонам ин гуна чизҳоро, рости гап, ин саҳифаҳои иҷтимоӣ на он қадар хуб медонам, чӣ хел бояд ки ҷӯрш кунӣ, чӣ хел сиҳаташ кунӣ. Во время всеобщей лжи говорить правду — это экстремизм. У, круто, круто, даже очень, правда. Да-да-да, есть такое. Касе шашмақом гӯш мекунад, касе ки шашмақом гӯш мекунад, хеле шашмақомро гӯш мекунӣ ку, ҳаловат мебарӣ, ҳаловат мебарӣ. Салом, бародар, Англия чӣ хел равем? Англия парвоз кунед, биёед, чӣ хел равем хи? Ҳамсояҳо ҳамаи чизро медузданд, лекин сухани ҳақро гӯӣ, хафа мешаванд. Салом, бародари гиромиқадр Ҳакимов Муҳаммад, дуруд, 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 саломи дуруд бепоён. Бира, чӣ хел кунем, ака? Ита иҷа лайв рафтистай. Ман ҳамин нафаҳмидам, ман чира чӣ хел иҷа қуш кунам, ман ҳаминро нафаҳмидам. Да, ҳозир ман инро маҳкам кунам, чӣ мешуда боша? Хайна, маҳкам кардам. Ку, ҳозир мебинем, ки оё кор мекунад ё ки кор намекунад. Яъне чиз дар Инстаграм лайв ҳайми ё ки ёқ? Инстаграм ба лайв ҳайми? Инстаграм ба ё ки гум шид? О, гум шид, эй, маҳкамаш кардам, гум шид, прикинь. Шо ҳакиме? О, инро маҳкам кардан дар кор набудааст. Хуб, ҳеҷ гап не, як бор дига мекушем. Э, биёхе. Инами духтара ки қад дурӯғгӯй ҳаста, ки бовар кунед. Аудитория доступна всем. Намедонам, ҳозир кор мекунад ё кор намекунад. Ба фикрам, кор намекунад. Барое ки ман маҳкамш кардам. Ай, худои. Может выйти? Ладно, нашид, нашид. Тофи дигар медроем. Чизе наштиста будам. А, инҷа Фейсбук ҳаст бо. Албатта ки ман фейсбукам даъват карда метавонам, ба фикрам. Фейсбук, агар ки мо дуром. Ай-яй-яй-яй. Ё. Бовар кунед, шашмақома гӯш мекунам, ҳаловат мебарам. Ман намедонам, шумо чӣ хел бошад, аммо ман ами ҳаловат мебарам, фаҳмидед? Шашмақом. Имрӯз бір, икки, уч, тӯрт, беш, олти мешавад ё ки саккиз мешаванд? Намедонам, чанд мешаванд. Имрӯз рӯзи шанбе, якшанбе, яъне рӯзи истироҳатӣ. Ё ки. Ислам. Ислам дархост кард, ки мара добавить ка. Ислам чӣ мегуфта бошад? И? Ассалому алайкум. Ма борин шашмақом гӯш кардасти ё ки чӣ буд? Ва алайкум ассалом. Акаша. Хубен, созен, тинҷен, сиҳат, саломатем. Акаша, аким сози хубӣ? Зинда бошед, зинда бошед. Шумо чӣ хел? Саломатӣ хуб, зиндагӣ, корбор. Бад не, бад не, бад не. Аз шумо пурсем. Эш, алҳамдулилла, соза. Эш, шукрона Парвардигор, дар Тоҷикистон хекам тасбият безеба мешавад. Чӣ гапи Ман хаб? видео та дидам, як узбека чӣ гап гуфтагӣ. Он дар Германия. Вай намедонам, вай тоҷикай, вай Нашои тоҷик чӣ гап чак вай кардагӣ. тоҷикай, узбакай, ман намедонам, вай ай Тоҷикистонае, ки дар Амрико истиқомат мекунад, ана вай дар Амрикои тоҷикистония, хулоса. Рашид? Эшола, он корка наметавонад. Ка просто ҳамон як Бародар, албатта ман Салом медонам. алайкум, бародари азиз. Ва алайкум, як дақиқа, илтимос, тоқат кунед. Видеои худта бисёр. Гап дар куҷо аст, ки албатта ки бехости худо дар ин дунё ҳеҷ коре ҳеҷ кас карда наметавонад ва албатта ки мо наметарсем, ин гапи хабар дода, лекин мо як равшан кардем рӯи мунофиқина, яъне ки одамо бояд донанд, чӣ хел ки русҳо медонанд, мегӯянд, ки люди должны знать героев. Ина герой, яъне қаҳрамононро мо масалан нишон додум, барое ки ихе намешавад, ки кае ки дар руд масалан ягон гап мезананд, ту хомӯширо интихоб кунӣ. Хомӯш ки интихоб кардӣ, яъне маълум мешавад, ки ҳамун як рихи ё ки тарсончаки ё ки хулоса қабул кардӣ, қирт кардиша, фаҳмидӣ? Барои ҳамин хеле чизоро мо бояд ки қабул накунем. Моро агар ки ягон кас таъқид кард, ягон кас гапи бад зад, ё ки ба забон, ё ки ба даст, мо бояд роҳи ира гирем, фаҳмидед? Ва албатта ки ӯ як муҳоҷир аст, ки дар Амрико аст. Ман албатта ки муроҷиат кардам, ФБР да муроҷиат кардам, ана дар пулиси Британия муроҷиат кардам, дар пулиси Тоҷикистон муроҷиат накардам, албатта ки намедонам чаро. Ана лекин намо Америкада намо политсияшон, пулисшон дар пайи нам хеле одамо ҳастанд, фаҳмидед? Яъне чи, охи ту сар задагӣ набоша, менависи, ки ман тура ихе мекунам, ухе мекунам, ҷавоб додан наметонӣ ба ҳамин гапат, саводат намераса, буд забон дар рӯзӣ чӣ дар кор аст ҳамин гапу? Хоб, гуфтӣ, ҷавоб бите ҳақ гуфтагита, мард чида, фаҳмидӣ? Имрӯз имрӯз замонаҳоям хел шидагия, хеле неста, ки эй, ту мара очама ҳақорат кунӣ, мара ҳамин касе ки ман одама шиносум, масалан оча ё ки модар, ё ки падар, ё ки авлод, ё ки аҷдод, ё ки тоҷик масалан, ё ки дигар миллат бошад, масалан воқеан буромада ҳақорат на фейк набоша, албатта ки ман ба ӯ бар зидди ӯ мебурам. Лекин фейко бисёрам, ба фейко ман аҳамият наметиҳам. Майли, фейко рӯҳошон ридагианд, рӯшона нишон наметиҳанд, аммо одаме ки рӯша нишон метиҳад, бо дигар одам аст. Хоб, ба ҳар ҳол, Ислам, ҳасти ҳамин ҷо? Иншоалло, ягон кор. Ва ва кама ҳамидар мондаем. Хоб, мушкиле нест, зиндагист. Просто як чиз айда, мо вақте 4 сол дар муҳоҷират будам, бисёртарам мардуми худмон маҳалгарӣ бисёр мекунанд. Ҳамин ҳисоб бояд мо аввал муттаҳид шем, сарҷамъ шем. Ама каса фарқ надорад: Кӯлоб, Помир, Ғарм, Хуҷанд. Аввалан мо як ҷо бошем, ки моро ягон кас шикаста наметавонад. Ба хотире ки дар Москва ҳамин чизҳоро бисёр дидум да, бисёре баъд маҳалгароӣ мекунанд. Муаллими худмон намедонад чӣ сабаб, ё бесаводанд, ё ки Ҳамин касе ки маҳалгароӣ мекунад, касе ки мегӯяд, ки ту хуҷандӣ, ман кӯлобӣ, ту бадахшонӣ, ту будик, ту говсвор, ту ганҷ, ин ҳамин касура шатакаш кардан дар кор, ҳамин рӯҳошона дар саҳифаҳои иҷтимоӣ буроварда, ҳамин чӣ хел мегӯянд, наказать кардан дар кор. Барое ки, а бародар, ихе намешавад, ки шуморо ин қадар маҳалгароӣ мекунанд, шумо хомӯшӣ, ҳо-ҳо, мо ҳамем. Не, ихе намешавад. Агар ки раҳи бадбахта нагирӣ, бадбахтӣ паҳн мешавад. Агар ки раҳи ҳаромия нагирӣ, ҳаромӣ зиёд мешавад. Ҳамин домуллоҳо масалан мебуранд, мегӯянд, ку намоз хонед. Ба кори хуб даъват кунед, масалан, роҳи касе ки ҳақорат мекунад, бас кунед, яъне роҳша гирифтаест, фаҳмидед? Барое ки ҳамун домулло медонад, ки ҳамин маҳалгароӣ мисли касалӣ, агар ки роҳи ира нагирӣ, тамоми баданро вайрон мекунад, фаҳмид? Ҷамъиятро вайрон мекунад. А бародар, мо дар Россия 15 сол зиндагӣ кардастем, ман якта чеченца надидам, ки якдигарша ма модари трехе кунам, падари трехе кунам бугӯя. Доғистониё дидам, озарбойҷониё дидам, дигар миллатҳое дидам, аммо ман якта чеченеца, ба номи Оллоҳ, надидам, ки ёки ингуш надидам, ки як бор буромада «я твою маму, я твою сестру» нахе гапҳо занад. Ин қадар якдигарам ҳурмат мекунанд, фаҳмидед? Ин ҳақиқат аст, ҳақиқат аст. Аммо ҳатто русҳоям, ҳамон русҳо ин қадар якдигарша модар, модар, падар гуфта, «я твою папу, я твою маму так сделай» гуфта намебурӯянд. Ин тоҷикистониёи мо бошанд, як хелоша мебинӣ: «Э, ман модари, хоҳари, додари, авлоду аҷдод». Э, ҳоли калон нашида ба ин кору чӣ дар кора ҳамин гапҳо? Биқап, бизанша, бизанша, ки ҳамин гапҳо аз забонаш дур шава, аз ёдаш буроя, раҳгум зана кати ҳамин гапҳош. Таълим натием, ҳеҷ чиз иваз намешавад. Одам бояд таълим гирад, одам бояд як чиз ёд бигирад. Дар Душанбе ман кай ки мегаштам, мебахшед, бо гапам бисёр шудеста, Душанбе дар нами мегаштем. Бисёри баъд Гап за, гап за, бародар. Акай Ислом, садош чия? Каме чиз омадастааст, мегӯяд, ки дар Душанбе ҳастем, интернет мусиста. Гап за, гап за, ака, гӯш кестам. Гап дар ҷое ки нами дар роҳи кӯчаи шаҳри Душанбе бошад ё ки деҳаи худат бошад, ё ки ягон ҷои дига бошад, ҳамин касе ки ҳақорат кард, мерай, меқапиша ё ки як мегиша, ки хеле дигар накун, ба забон нашава ё ки ба даст. Ям тарбия. Агар ки падару модараш бошад, пеши падару модараш мерӣ, мегӣ, ки як вақт мегирад, лекин саҳм мешавад, як савобро мегирӣ. Масалан, ҳамин думолаҳо ин қадар ислом, ислом, ислом мегӯянд, мантиқӣ фаҳмода наметавонанд, логика кати мардум да фаҳмода наметавонанд, ки чӣ гуна мардум бояд рафтор кунад. Масалан, ҳамин баъд аз мурдани одам се чиз савоб мебиёрад ба одам, фаҳмидед? Якумаш и ҳамин дарахти шинондагӣ. Масалан, мегӯянд ку, дарахт бояд бишинонӣ. Яке ё ки одам мемирад, мебаранд, дар болои қабриш дарахт, як чӯб мемонанд. Ман намедонам, чӯба барои чӣ мемонанд. Ба фикрам, ки фикр мекунанд, ки ягон чи бунёд мешавад, баъз чи. Хулоса, ба ҳар ҳол, дарахт, дарахте ки мева меояд, аз ӯ мева ягон кас мехӯрад, савоб мегирад ҳамон одами мурдагӣ. Дуввумаш ӯе аст, ки инамин таълим, таълиме метиҳед, таълим метиҳед ягон кас на. Якта дигар чизаш буд, ҳози сарам саргум задам. Ҳози наи бародар салом навис. Хуб, дуввумаш ки и таълим, одоб, як илм ба ягон кас ёд додед, як чизро айдум нав расид, як касро як чиз ёд додед ва ҳамон аз шумо ёд гирифту. Масалан, шумо имрӯз Имом Бухорӣ китобша мехонед ва то қиёмата савоб мегирад, барое ки шуморо ҳамон Имом Бухорӣ ёд додагӣ, фаҳмидед? Ё ки Ибни Сино бошад, ё ки ягон каси дигар бошад, мегӯяд, ки бародарам, инаи кори хуба кун, инаи хуба кун, инаи хуба кун. Ҳамин гап тамом, то охири умри то охири ҳамун чиза, охирата ба ҳамун мурда як савобаш меояд. Ва сеюм, ӯ фарзанди ҳамун одам, ки дуогӯй аст, фаҳмидед? Ва оиди таълим мо гуфтем, бибинед, ҳамон фарзанде ки ё ки хоҳаре, ё ки модар, ё ки додар, ё ки акае ки ҳақорат мекунад, ҳамин одам шида пеш меои: «Бародари гиромӣ, салому алайкум». Дар ҷо занҳо гаштестанд, додару хоҳаро, кӯдако гаштестанд. Ҳамин забонта ё ки дор, бас ки, бародар, ин кори хуб нест. Агар ки «Э, ту кӣ ҳастӣ, ту чӣ ҳастӣ?», бародар, тарсидан дар кор нест. Ман масалан, ё ки ха, имрӯз ба даст негӯем, ба полис муроҷиат кунед. Ба пулис, полисияда мебаранд, намо тиктокероя нишон метиҳанд, ку инами одамо якдигарша дашном кардастанд, безеб худашона чӣ кардастанд, ҷоҳошона нишон додастанд. Полис да муроҷиат кунед. Лекин ман бовар дорам, ки бисёри тоҷикистониё мефаҳмам, барое ки ҳам одамӣ мефаҳмдага ҳастанд, ҳам мусалмонам ҳастанд. Падару модараш меран, як дақиқа мери: «Акаҷон, нами фарзанд нами кор кардиста, ҳам ту гуноҳ гирифтасти, ҳам фарзандат, ҳам дигарро гуноҳ гирифтастанд ва илтимос, самира як адабро ёд те». Фаҳмидед? Бовар кунед, беҳтарин ҷомеа мешавад. Кай ки ҷомеа тоза ҳаст, ҳама чӣ бо дигар гуна мешавад, фаҳмидед? Аммо кай ки дар ҷомеа як касалӣ аст, албатта ки ҷомеа на қувват дорад, на ҳеҷ чизе надорад, фаҳмидед? Ва ҳамин мешавад, ки дар дигар давлатҳо як хело мебуранд: «Э, ту кулобӣ, э, кулобӣ намхелиян». Баъд суғдиё мебуранд: «Ако, шумо ако, ма ако, е, бародар, суғдиё, хоҳед нахоҳед, дар ҳамин Тоҷикистон суғдиё дараҷаи як фарҳанг каме баландтар аст нисбат ба бадахшониам хубанд, нисбат ба хатлониё. Ин ягон ҷои маҳалгароӣ нест. Барои чӣ? Масалан, ако, шумо, салом алейкум, акоҷон, шумо нағз, дурустмӣ, созмӣ, тинч ҳастед, сиҳат саломат ҳастед, акоҷон?» Ако намешиносада, ако, ако гуфта мегирад, фаҳмидед? Аммо дар Душанбе бошад, ман Хатлонам зиндагӣ кардагӣ ҳастам, эй, сағира чӣ хе? Э, бача, сағираи калимаи хуб нест, сағираи калимаи бад аст. Сағираро мегӯянд, ки одаме ки бепадару бемодар аст, фаҳмидед? Дар Русия ҳақорат аст, дар дигар давлатҳо ҳақорат аст. Ва албатта ки фаҳмонда бояд тем, фаҳмидед, ки хуб нест ин гуна рафторҳо. Ва ягон вақт дар ягон давлати ман чизҳоро намедонам, чаро дар Тоҷикистони мо аст. Ва албатта ки аз сабаби бесаводӣ аст ва и аз байн бояд бурда шавад. Бовар кунед, гап задам, фикрам парешон шид. Мистер Анонимус дуромадаи мора ҳози чиз мекунад, ба фикрам. Кира мегӣ, ака? Худат Анонимус нестӣ? Салом, акаҷон. Нағзи, ҷури, бахайре? Зинда бошед, хубен, тинҷен, сиҳат саломатен шумо? Саломат. Аз тасвир, аз акс ма, аз фото метарсид? Охи, ҳамонро мегӯм, ҳамон Анонимус дуромадӣ, ки ҳози чизи мора, стрими мора аз байн барӣ ё ки? Не, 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 хоҳиш мекунам, не, хоҳиш мекунам. Ман ифтихор мекунам, тоҷика ифтихор мекунам. Мисли ту ҷавон дорем, мисли ту мубориз дорем, мисли ту ҳамато шамшерзан дорем, ки видеоят ҳамато вайрал меша. Ҳамато хуш ба ҳолат. Дуруст. Шамшерзан, ки бо баланди баланд гуфтеда. Не, хо, ҳоло ҳамин не дига, ҳоло ҳатмӣ нест, ки шамшерзан касера сар бизанед. Шамшер яъне шамшерзан, яъне мубориза, касе ки мубориза мекунад, касе ки яъне муқовимат мекунад, касе ки дар қиболи беадолатӣ ё дар қиболи ҳувият мубориза мекунад, ҳамин шамшерзан аст дига. Ҳатмӣ нест, ки шамшерзан касе касера бикушад, чӣ кунад, дуруст? Зинда бошед, зинда бошед, бародар. Шумоям низ ҳамин гуна одам ҳастед, бародар. Хуб, намеша, ки одам дар ғиёб бо чеҳра ва бо ном касера қазоват бикунад, дуруст? Дуруст, 100%. Оре, фикр кардӣ, ки касе омада бо ин чеҳра ва бо ин Ман тасвир? шӯхӣ кардам, бародар, ман шӯхӣ кардам, э, бародар, ман шӯхӣ кардам. Акаҷон, укаҷон бигӯям, ки аз ту кара шояд 2 сол, Мушкиле 3 сол. нест, чизе ки гӯед, бародар, бародар гӯед, мо бародар ҳастем. Бародар. Бале. Ман видеои худата мебинам, воқеан фахр мекунам. Зинда бошед, зинда бошед. Фахр мекунам. Илтимос ба ин дорам, ки мубориза бикун, заҳмат бикаш, кор бикун. Аз шамоле ки яъне чӣ мегӯянд, шамоле ки наметавонад шохаҳои дарахтро, яъне, бишканад, яъне худат мубориза бикун, наметавонад бо ҳар шамоле шоха бишканад. Тоҷик ҳам ҳастӣ, тоҷик бо ифтихор Тоҷикистон, Кӯлоб, Афғонистон, Бадахшон, ҳар он тоҷики форсӣ забон аст, худат мубориза кун. Мо ҳам мубориза дорем, мо ҳам заминасози озодӣ ҳастем, мо ҳам سلاح داریم. در کوههای هندوکش، جغرافیای تاجیکستان میرزمیم، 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 میرزمیم تا آزادی بگیریم. Беҳтарин. گرفتیم، میگیریم. Бибинед, бародар, бародар гиромӣ, бибинед, шумо гуфтед, ки бо ифтихор мегӯм, ки ман тоҷик ҳастам. Нами тоҷикои Афғонистон, дар ҳақиқат тоҷикои Афғонистон, Хуросон, бовар кунед, бо дигар гуна ҳастанд камтар, яъне чиз муборизошон дигар аст. Яъне ин қадар ман ака каме баландам гап задам, гап занам, ки ман тоҷики Узбакистона, тоҷики Тоҷикистона, яъне дар маҷмӯъ надидам, ки ин қадар аз ҳуввияти худ, аз забони худ, аз фарҳанги худ ҳимоя куна, мисли тоҷикои Хуросон ё ки тоҷикои Афғонистон гӯем. Ман надидам, ба номи Худо. Ва ин муборизое, ки шумо мебаред, бовар кунед, ин барои мо як намуна ҳаст, намуна ҳаст ба мардуми Тоҷикистон, ба мардуми тоҷикҳои дигар давлатҳо. Ва бовар дорам, ки мо аз шумо як чиз меомӯзему ёд мегирем, фаҳмидед? Ҳамин мо тоҷик ҳастем, албатта, ҳама, аммо аз сабабҳое, ки ҳамин марзҳо ҷудо шуданд, дигар давлатҳо дар мо ҳукуматдорӣ карданд, яке ҳамин Совет, русҳо буданд, бо инглисҳо буданд, бо дигарҳо буданд, бо туркҳо буданд, моро пароканда карданд ва кам кам фикри ақидаи моро гуногун карданд. Аммо бовар кунед, имрӯз ман мебинам ҳамин муборизаи бачаҳои тоҷикои Афғонистонро, ман ҳаловат мебарам. Ва хуш ба ҳолатон, бародар, хуш ба ҳолатон, ба номи Худо. Ва ман, албатта, ки тарафдори шумо ҳастам ва то охири нафас. Шумо чӣ хел гуфтед, чӣ хел як марди тоҷик гуфт: «То охири нафас ман мегӯям, ман тоҷик ҳастам ва дар ҳамон қабрам як номи тоҷик мегузорам». Чӣ хел як бародари афғонистонӣ гуфт, хеле маъқул шуд ба ман. Сипосгузорам, бародар. Укаҷон, мо тоҷикои Афғонистон, тоҷик Афғонистон, на танҳо ки тоҷик Афғонистон, форси забони Афғонистон ҳастем, форси забони منطقه و همین جغرافیا مربوط ماست. این تاجیکای افغانستان، فارسی زبان افغانستان، فارسی زبان ایران، فارسی زبان ازبکستان و ترکمنستان و قرقی و فاراب و بالاتر بریم و تاشکند و اینا، بالاتر از خود تاجیکستان، از خود ما هستن. چین و کیتای، اینا همش تاجیک است. اینا تاجیک به این معنا که فارسی زبان، یعنی اصل و نسب ما آریایی است. اینا ما با می تمدن و با می عظمت که ما داریم می افتخار میکنیم، فخر میکنیم. هیچ کس هم جلو ما رو نمیگیرن. حالا این که 100 سال، 120 سال، 130 سال که اگر شرایط آمدن و امپراتوری انگلیس اینا بعد یا شوروی سابق یا سوئیس که سوئیس آمدن کار کردن، خوب گپ جدا سیاست بوده که شده دیگه. حالا ما نمیتونیم، حالا ما که میتونیم سیاست خود بازی بکنیم، در این 40 سال، 30 سالی که ما تانستیم ما سیاست های خود بازی بکنیم و امی پرزیدنت امام علی رحمانوف است، از ما شهید قهرمان ملی، قهرمان جاویدانه احمد شاه مسعود و پروفسور ربانی، اینا جایگاه خود داشتن، سیاست های بسیار فوق العاده خود در سطح جامعه، سطح بسیار بزرگ منطقه اینا داشتن. اینا نمیتونیم. حال ببینید که یک فارسی زبان، یک کشوری که به نام ایران، فارس، که بعد از هویت تمدن فارس ها، تمدن چی، با امریکا و با انگلیس و با هزاران، با دهات کشور دیگه حال در قبال تجاوز اینا ایستادگی میکنن. خب اینا خب کم کار بد نبوده و بی‌توانایی نبوده. حفظ بکنن، توانایی خود نشان بدن، واقعیت های فارس، تاجیک به نمایش بگذارن. این همی هست تمدن ما. در یونسکو ما داریم، در سازمان ملل متحد ما هویت خود داریم، در جامعه جهانی هویت خود داریم، بحث های سیاسی خود داریم، بحث های فرهنگی خود داریم، همه چیز ما داریم. از تا کشمیر و هند و بنگال اینا را ما بحث های علمی و بحث‌های مذهبی خود ما داریم. ما تانستیم کار بکنیم که ثابت بسازیم. امروز ثابت ساختیم با تمام قوت، تمام انرژی که علیه فارس، تمدن فارس، تمدن آریا استاد شدن، نتونستن برابر یک بلستم، یعنی برابر یک سانتی مترم اینا نتونستن که پارس، زبان ما را، هویت ما را، تمدن ما را کم بیارن، از بین ببرن. اینه میره ما وقت نمیگیرم. تشکر از خودت. خودت خیلی زحمت میکشی، خیلی شجاعانه کار میکنی. ما ویدیوهای برنامه نوروزی خودت داشتیم، برنامه مجموعه فرهنگی خودت ما دیدیم. چه آفرینت. ادامه بده، ادامه بده، ادامه بده. ممنون از برادر عزیزم. سپاسگزار. طالبا سپاسگزار. زنای شما تاجیکار در افغانستان کس میکنه، تو ششتی گپ میزنی. بارا بچه توهین نکن. تو چقدر بیشرم مردم هم یا افغان که میگه یه بیشرم دقیقه هستن. به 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 التیموس، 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 من خیر خودم باشه، خیر. ما زنده پایین باش. میرم. ممنون. گوش کنه. تو زنده باشید. من برادرها خودم شکر خدا عینی حال زبان دارم و به هر حال جواب داده میتونم. اینمی ببینید да، инами тоҷик медрояд, масалан, як забони ширин, як забони форам, як забони хуб кати не суҳбат мекунад, ҳарф мезанад. Чӣ хеле ки боша набошад, як меҳру муҳаббат, фарҳанг дорад, фаҳмидед, фарҳанг дорад. Аммо не афғонаш медрояд. Албатта ки ҳама афғонҳо ихеле нестанд, аммо инами афғоно медроянд: э, ихе кунумта, ихе خیر кунумта, خیر ихе اکای кунумта. اکای مو خیر است. حالا گم که نام افغان بگیری، ویدیو میگیرن، باز میگن که والا бегиранд. توهین Не, не. کردن. Не, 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 бе, бародар, не, ман наметарсам, бигиранд. Ина ман мегум, инами афғон дуромад, инами дар саҳифаи ман дашном кард, давр зад, дар ҳоле ки ман афғона дашном накардам, як тавҳинам накардам. Ман аз чӣ метарсам? Аз чӣ ту метарсӣ? Омада тура نه خب дашном مسئله мекунад. ترس نیست اکای حکیمی. حالی ترس که ما و شما فکر کنید که اینمی جنگ تیک تاک است و فیسبوک و صفحات مجازی است، حرف اشتباه میشه، باز میبینید که توهینا монед بیشتر است. Монед, медонед امروز чӣ? ما Оз я حرفتان дақиқа. میگیریم. Не, иҷо بفرمایید. пеш аз шумо якта дига бародар буд. Ман ирам интизор шудастааст. Ба ҳар ҳол бибинед, бародар, як критика мегӯянд, критика бадишам, хубишам як критика аст, фаҳмидед? Мумкин ки, шояд ки инами як чӣ шавад, яъне як сабаб шавад, ки баъди ҳамин видеонавори бадишон саҳифаи ман бидрояну воқеатро бибинанд, чӣ гапи хабар аст. Мушкиле нест, бародар, ҳамаш мо дар ду ҷаҳон танҳо худо дорем, худо дорем, худо дорем. Хуб, ба ҳар ҳол, не, бародари гиромӣ зери поён як суханша садоша баланд кунад, баъз бо бармегардем. Бародар, салому дуруд, салому дуруд, салому дуруд, бародари гиромӣ. Номашро нахонда наметонам, агар ки битонед, бигӯед, кияи бача. گرگ تنها نامش است. Гурги танҳо, ваҳ, онаи гурги танҳо, салому алайкум. Ҳастӣ, нестӣ? Як се-чор рӯз аст, ки медурем, бовар ки ман намедонам барои чи садоша намебурра. Гурги танҳо, ауф. Хоб, диди, худаш биромад. Сипосгузорам, ина бародар, вақти худтонам расид. Марҳамат, бародар таҷик. اکای حکیمی، سلام، درود خدمت شما و دوستایی که در پایین live است. این تا است که اکای حکیمی، بعضی دوستا مثلا در live های کسی میره، ما با مو پرچم جمهوریت میآیند به مثلا امام علی بزرگ، رئیس جمهور تاجیکستان، رئیس جمهور همه تاجیکای جهان، توهین حقارت میکنه. باز بعضی ها باز میگن گویای تاجیک است یا هرچی است. او با مو پرچم قبیله افغان که آمد توهین کرد، شما بدانید که یا مادرش افغان است یا پدرش افغان است. بالاخره اینا یک رگ افغانی دارن، با مو رگشان مجبور میشن که به تاجیکا توهین کنن، به همه تاجیکا. که تاجیک چه فرق داره که از تاجیکستان باشه ولو که از پاکستان باشه و یا ازبکستان؟ تاجیک یک تاجیک از ما مشکل نداریم، ما همه تاجیکا را دوست داریم. دیگه کسی که میاد توهین میکنه، دیگه اونا را به نام تاجیک یا به هویت تاجیک نگیرید. متوجه باشید، با اون پرچم افغان با اون پرچم افغان که آمد با تاجیکا توهین کرد، بدانید که یک افغان است. ما که هستیم تانه بعضی هاست می توهین میکنن به نام تاجیک، به هویت تاجیک، گویا که تاجیک های افغانستان یا خراسان توهین کردن با تاجیکا. این را بسیار جدی نگیرین. دیگه من چیزی گفتن ندارم اکه حکیمی، دیگه همی است دیگه. شما سپاسگزار. یک تعداد که اگر توهین میکند، اونا را به نام تاجیک ایکا نگیرین. ما جواب همه بیادر بدم. Як дақиқа, бародар, илтимос, интизор шавед. Ташаккури зиёд, сипосгузорам, бародар. Албатта ки мо медонем, бародар, медонед чи, ҳамин кай ки як одами бӯин мебиёяд, масалан, одами бӯин, не бу мефаҳмӣ, мефаҳмӣ, ки ки ҳасту чи аст, фаҳмидед? Ва албатта ки мо ҳеҷ чизро ба назар намегирем. Ман ба шумо пеш гуфтам, ки кай ки тоҷик медурӯяд, як фарҳанг кати, як муомилаи хуб кати, як забони ширину форам кати ҳарф мезанад, фаҳмидед? Ва албатта ки ман аз тоҷики асил ин гуна тавҳинҳоро ҳеҷ гоҳ шунавандагӣ нестам, бародар. Хуб, ба ҳар ҳол, قربان دهنت بشه. сипосгузорам, бародар, сипосгузорам. Зиндаву сарбаланд бошед, таҷик. Инҷа як хонум, ба фикрам, мумкин иштибоҳ кунам, дуромадиан, Элмира ном дорад, Элмира. ای Салом. تاجیکای خوبی از تاجیکای تاجیکستان. Шояд. Салом, дуруд, хубен, созен, сеҳат, саломат, Элмира? Салом, шумо чӣ хабар, хузур, хубе, саломатӣ асос? Бад не, бад не, зинда бошед. Шумо аз шумо пурсам. Раҳмат, нағз, хеле мо шуморо бисёр дидагем видеотона. Машҳурам ҳастем, бигӯем, дар мобайни мо. Э, не. Бо видеои худтон. О. Дар мобайни шумо, дар мобайни кӣ, масалан? Мақсад, дар мобайни тоҷикои худмон. Чи Афғонистон, чи Тоҷикистон, чи Ӯзбекистон, чи дар куҷои дунё. Ха, ин қадар не, ака. Инами Ойбек мара тамошо кардааст. Ойбек, хуш келибсиз, кел, кел, кел. Ята узбакай медора, ҳар гуна комментҳои безеб мемона. Ина мард шавена, бидурӯи катима гап занӣ, ман аз шумо намегирезам. Мебахшед, Элмира, гапи шуморо буридам. Ина касе ки дӯстӣ душманӣ мекунад, кто враждует со мной, пожалуйста, я готов с вами на диспут, на разговор. Я никогда не избегаю этого. Тем не менее, Эльмира, зиндаву сарбаланд бошед. Ягон сухан доштед, ягон паём доштед? Сухан ҳаме ки шумо дар Европа будед, на? Бале, дар Аврупо. Ягон наворо агар мешед барои рафтан, мисол, чӣ хел равем, ягон чи агар хуб мешед, да? Яъне шумо хоҳиши давлатҳои Аврупо рафтан, кор ё ки донишгоҳ, масалан? Бибинед. Ҳардушам, агар ҳамин хел вариантҳо боша, ҳардуш. Бибинед, вариантҳо яъне ҳаст, роҳҳош ҳаст, на танҳо Аврупо, Австралия, дигар давлатҳо. Ва роҳи беҳтарин барои кулли мардум, касе ки мехоҳад ин давлатҳо биёяд, и донишҷӯӣ ҳаст, фаҳмидед? Ва хеле зиёд барномаҳо ҳастанд, барномаҳое ҳастанд, ки масалан ҳамон давлатҳо даъват мекунанд, донишгоҳҳо даъват мекунанд мардума, фаҳмидед? Ва албатта ки шумо бояд ки як CV, як резюме, чӣ хел мегӯянд, CV мегӯянд дар ин ҷо, тайёр карда, оиди худ як нақл карда, ҳамон масалан донишгоҳҳои Прага гирем, Прага, Чехия, дар он ҷо масалан чизи тартиботи худро дорад, ва чизҳои худа, чӣ мегӯянд, свои требования, яъне требования чӣ мешуд ба тоҷикӣ? Тамом, мефаҳмам, барои мара гуфтаистон. Бале. Хулоса, гап дар ҷое ки ҳар инамин моҳҳои июл, август чиз барномаҳо оғоз мешаванд, international чиз, for international students, барои донишҷӯёни байналмилалӣ. Ва ҳатто ҳамон Хитоям ки ҳастаст, шумо медонед, албатта, ки барои куҷо мера, ҳатто ҳамон тоҷик, Русиям ки ҳастаст, оғоз мешавад. Ва шумо бояд ки ҳамин ҳар як донишгоҳ ба супоред, ягон мушкиле нест, натарсед, равон кунед. Онҷода чӣ доранд, шӯъба кор бо донишҷӯён, масалан foreign students, яъне донишҷӯёни берун, хулоса, бале, хориҷӣ. Ва мактуб кунед, ҳеҷ гап нест. Мегӯяд ки ман инами гуна одам ҳастам, ман инами гуна ҳастам, ман шахсан мехоҳам ки забони, масалан, агар ки шумо бигӯед Италия супоред, ман мехоҳам ки забони итолиёира биомӯзам, то ки дар оянда як мутахассис забон шавам, ё ки дигар, дигар, дигар. Бовар кунед, аз 1000таш якташ ман 100% бовар дорам, ки мумкин ки даъваттон кунам. Боз мегӯм, агар ки инам нашавад, бо роҳе ҳасте, ки шумо мегӯед, ки ман мехоҳам омӯзум, яъне Маблағ кати, албатта, ки бисёри донишгоҳҳо ройгон нестанд. Ба ҳар ҳол маблағ кати ва шумо бояд ягон донишгоҳе ё ки коллеҷи арзонтарро ёбед, фаҳмидед? Боз мегӯм, ки ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистонам боз дорад хеле зиёд барномаҳое, ки ба шумо кӯмак мекунад, ки дигар Ман давлатҳо худам масалан боз дар Тоҷикистонам. Дар куҷо бошам хел чизо? Шумо барномаи чӣ ҳастед? Масалан, агар ки шумо ҳоли забони инҷа баҳси сиёсат та илм ро не, донишгоҳ, бубахшед, биёдар. Хуб, дуруст. Хуб, савол додам, бародар. Аки чиз, и хонум аки Не, ҳар вақт, ҳар вақт хонум бахшиш боша, бахшиш. Ҳар боша. вақт хонум намедурӯяд. Иҷоза бидам, хонум савол худро бикунам, меша ки боз ҳакими азиз як барномаи ҷудо дошта бошед, шумо масоили донишу ин гапҳо. Хайр, ин хоҳари моро иҷоза бидед. Бале, дар Тоҷикистон, дар Тоҷикистон чӣ ҳаст? Барномаи дурахшандагон. Ҳамин Вазорати маориф равед, гӯяд, ки дурахшандагон дар куҷо ҳастанд. Агар ки забони англисия камтарак ё ки забони дигар забонҳое доред, албатта ки метавонед дар ҳамон дурахшандагон истифода баред. Кулли давлатҳои дунё метавонанд рӯй кунанд. Ҳатто дар ҳамин Шотланде, ки ман истиқомат мекунам, дар ҷо якчанда донишҷӯёни тоҷикистонӣ ҳастанд, дар ин ҷо кору фаъолияти илм омӯхтаистанд. Фаҳмидед, хонум? Майли, хайр, раҳмати калом, вақтро нагирем, боҷа Зинда бошед. ҷанҷол шавад. Не, Майли, барори мушкиле кор шумода. нест, мушкиле нест. Бибинед, Майли, Элмирод барори кор. Хола, дар Гугл search ку, пайдо мекунед кудом донишгоҳ. Магам, биёдар, ман як гуфтанӣ доштам. Як гап дар русӣ гуфтӣ, ман нафаҳмидам, аммо аз тарзи гуфторат фаҳмидам, ки мега мард рӯ дар рӯ мезанад, не пушти сар, не дав задан. Хо, ман худем 100%, ман не афғон ҳастам, не тоҷик ҳастам, ман сарбаланд ҳазора ҳастам. Магам ман бо тоҷикҳои Тоҷикистон дар ҳамин Аврупо ошно шудам, ҳамкор шудам. Аққа инсонҳои бо тарбия, аққа инсонҳои инсонан, яъне гулан. Ман ҳеҷ мухолифат, ҳеҷ душманӣ, ҳеҷ кина бо اونا ندارم. مثل یک فارسی زبان خودم نگاه میکنم، باش رفتار میکنم، کمکش میکنم اگه بتانم. ولی من تاجیک های افغانستان را به فیصد یک شغال هم حساب نمیکنم، بیادر. چرا؟ با چرا؟ که روز تا بیگر بیای با عمر صاحب توهین کنی، نه؟ گوش کن بان نه، که نه، نه. گپ بزنم، سعی کن همین متوجه نشانه هستی؟ بیادبی تا سعی کن. با خدا Не, не, اگر не, не, ҳозир беда беста, бародар, бародар, як дақиқа ҳардутона хомӯш кардам. Э, бибинед да, кай ки шумо дар маҷмӯъ оиди خب نه як من گپی من کامل کنم، не گپی не من не کامل کنم، نمام дуруст دیگه وسط не گپ не از не, дуруст. بی‌تربیتی Боз شه. як дақиқа шумо бетарбиягӣ кардистед, барои ҳамин як дақиқа хомӯш бошед, як дақиқа тоқат кунед. Шумо ки одам бошед, шумо ки мусалмон бошед, бибинед, кай ки шумо оиди кулли мардум тоҷикҳои Афғонистон мегӯяд, шумо дар он ҷо як нафар не, он ҷо миллионҳо нафарро шумо мегӯед, ки ман ба арзиши як шағол намешиносам, яке ҳамаро мисли як мебахшед, намедонам, одами бад ҳисоб мекунед. Албатта ки ин дуруст нест. Агар ки шумо ягон тоҷика дида бошед, ки ба шумо бадӣ кардагӣ боша, гӯяд, ки ҳамун тоҷик аст. Фаҳмидед? Ман шахсан дӯсту рафиқҳои зиёде дорам, тоҷиконе ки аз Афғонистон من ҳастанд. گپ تا قبول دارم و بیادر، من گپی من میره میخواستم بگم که آقا، خب. اگه من یک دانه بد ببینم، نمیتونم کلی و مردم بد بگم. خب، تو یا خود اگه گفته یک دانه تاجیکای خوب ببینم، افغانستان کلی گفته مردم خب خوب جوان نمیتونم ببینم. тоҷики صبر کو بان، گپی من بزن و خلاص کنم دیگه. برو برو مغول من باز از رهبر توهین نکنه که یک باز یک نه نه مردم، یک ملتی، خو یک ملتی میگیم از 10 نفر 9 دانش خوب است، یک دانش بد است. خب، این آدما کلش خوب میشه. چرا؟ چون درصدی بیشترش خوبه. ولی از تاجیکای افغانستان بیا در رهبرشان فحاش و تهمت زن، پروفسور از اینا، عالم از اینا، فحاش و تهمت زن و برو برو دروغگو. دم قبر مزار سگ شو. بیا не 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 اه не سعی не کن. бес, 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 бес. برو бес. اولاد یکیش. مغول، اولاد چنگیز. Э, بیا این бародар. یکیش. نبینم دلای Не, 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 не. بیا. Бес, ма иҷо биё баҳс кунем, бародар, биё баҳс кунем. خب من دارم باید سعی کن، من بحث خب بین میکنم، نه اینا توهین و با فحاشی میکنه. دم سعی کن، بزرگ نسل تاجیک تاجیک ما همیه توهین میکنه. در افغانستان، گوش نسل کن. تاجیک همیه دم جز فحاشی افغان هیچی نداره، جز Не, فحاشی не, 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 هیچی не. نداره. Биё, биё, майли, майли, майли. Ина мард ҳастӣ ё ки не? Мард ҳастӣ худат? Мард ҳастӣ? من مثل مرد رو در رو گپ میزنم. Ина биё, рӯта гирон ки, ман ҳамаро мефурорам, рӯбарӯ гап занем. رو در رو در هر جای اروپا بشی، من رو در رو قیتو گپ میزنم، همینجا رو در رو گپ میزنم، هیچ Оинам مشکلی نداره. ина биё, рӯта кишон ки, ина ман чи бузургат мекунам, биё, рӯта нишон те, ина. خب تو بیادر گوش کن، من یک مثال بزنم برات، باز تو جواب ما بدی. Э, ман ҷавоб метаҳам, бародар. Ина ми худ Мара бародар гуфтести, ман турам бародар гуфтестам, не? Ягон Хоб, гапи ман дашном беадабӣ накардам. Накардам. Ман мисол як биёдар дорам, бод гап мезанам, мегӯм, ман як суол мекунам, ту боз ҷавоб бите дига. Дуруст. Медонӣ, ман ҳозир савол додам, аз савол ман гирехтӣ. Гуфтӣ, ки ту мард ҳастӣ. Ина мард гуфтӣ, ки дар куҷое ки хоҳӣ, ман рӯбарӯ гап мезанам. Ина, бародар, рӯи ман, ина рӯи ту. Рӯи туро ман надидестам, бародар. Рӯта гирон ки, як ба як гап занем, ягон чизи Хоб, чи гап не. бизанем, ана гап мезанем. Охи, гирон ки рӯта. Рӯта гирон мекунӣ, бародар? Чӣ, ман наметавонам, фолловерим кама. Э, худои. Хоб, биби, майли, ман як гапа бисёр намекунам. Ман мардуми ҳазура эҳтиром мекунам. Ман дар ҷо шиносое дорам, ки беҳтарин одамо ҳастанд, аммо ман боз медонам, ӯ ҳазурое ки бадбахттарин инсонҳо ҳастанд, бесаводтарин инсонҳо ҳастанд. Аммо ин ба ман ягон чизе наметиҳад, ки имконияте, ҳақ наметиҳад, ки ман кулли мардуми ҳазураро ё ки кулли мардуми дигарро дашному тавҳин кунам. Шумо ҳозир дуромадед, мегӯед, ки тоҷикон профессорошон ки ҳастанд, бад ҳастанд, вай ҳастанд, вай ҳастанд. Бародари гиромӣ, ҳамин тоҷикҳо дар ҳамин Афғонистон яке аз мардуми пур ва фарҳангтарини одами ҳамин Хоб, сарзамин кӣ мега ҳастанд. ира? Ман Кӣ мега? мегум. Ту мегӣ? Ман мегум, ман Хоб, мегум. Ман мухолифи ту ҳастам. Ман мегӯм, яке аз бесаводтарин, бефарҳангтарин мардум. Ана, биби, бес, биё, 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 ина баҳс кунем. Хоб, баҳс мекунем. Ман далил меорам, ту ҳам далил биёр, қабул? Майли, майлиш, мушкиле нест. Майлиш. Аз Афғонистон, масалан, шумо, масалан, ҳазура муғултабор ҳастед, не, ё ки ман иштибоҳ Не. мекунам? Не, ира кӣ баред гуфта? Хуб, майли, шумо шумо мардуми бумӣ ҳастед? Бале, 100%. Таърихи ман мисли кӯҳ дар Бомиён Майли. буда. Майли. Буда, қабле ки тоҷик ва исми тоҷик вуҷуд Майли. дошта бошад, Афғонистон Тоқат буда, ки дар дили кӯҳ тоқат буда. Тоқат ки, тоқат ки, бародар. Тоқат дорам. Шумо ҳазура ки гуфтӣ, ту аз номи кулли мардуми ҳазура гап мезанӣ ё ки аз ҷониби худат? Бале. Аз кулли мардуми ҳазура гап мезанӣ, аз номи ҳазураҳо? Бале. Не? Ман дар инҷа намояндаи ҳазора ҳастам, бале. Хуб, биби, бародар, ман, масалан, шахси хеле бо эҳтироми дӯсти ҳазура дорам, ки ӯ яке аз сиёсатмадорони Афғонистон буд, ва ман 100% боварӣ дорам, ки вай кати ту умуман розӣ нест, умуман, куллан. Ва ӯ мисли ту боре нест. Масалан, аксашо метавонад нишон диҳад, медонад, ки ки ҳасти, чи ҳаст. Ва ту як фейк ҳасти. Албатта, ки ман намехоҳам кати ту давом тиҳам баҳса. Ман на фейк ҳастам, на Не, на ту чиз фейк ҳастам. ҳастӣ. Дуру дароз набар, боз далилта бугу, ман далила мегум, не? Охи, ту мегӣ, ки ту мардуми бумӣ ҳастӣ, дар ҳоле ки ту муғултабор ҳастӣ, бародар, ту. Ира барои падар модарат гуфта, аснод вуҷуд надорад. Аснод вуҷуд дора. Ҳазура Хоб, биё, чӣ маъно як дона дорад? аснод дар куҷо Ҳазура аснод чӣ маъно вуҷуд дорад? дорад? Ҳазура чӣ маъно дорад? Ҳазора чӣ маъно дорад? Сарбуланд. Ҳазура чӣ маъно дорад, як Хоб, бор дига тоҷик мегӯм. Чӣ маъно дорад? Тоҷик чӣ маъно дорад? Тоҷика ман мегӯм, ҳазура чӣ маъно дорад? Ҳазор Ман чӣ барои маъно гуфтам, дорад? ҳазора яъне сарбуланд. Ту ди, охи, бародари гиромӣ, ҳамин худат да хоз чӣ кардести, дурӯғ гуфтести. Чӣ дар кор аст ҳамин? Чӣ дар кор аст? Чӣ худ сарбуланд ҳастем, о миллат. Оли барои ту чӣ бугум? Бугум, не, ҳазора филон чиз бад Ҳазора қабул мекунӣ? Бародар, ҳазора аз калимаи ҳазор. Хоб. Дуруст хоб. аст ё ки нест? Хоб, бугу, хоб, бугу, бугу. Ман фаҳмидам, чӣ мехоҳӣ бигӣ. Ман ҷавоби то пешопеш дорам, бугу, ман хоб ҷавоби то майли. медам. Майли. Хоб, бугу. Ҳазора аз калимаи ҳазор. Ҳазора кия мегуфтанд? Ҳамун лашкарони Чингизхоне, ки масалан 10 000, ҳазор, 100 000, фаҳмиди, меомаданд. Ва шумо бошад, ҳазораҳо, масалан, туркманҳо, узбакҳо, ҳамун лашкарои Чингизхону Узбакхон ҳастед. Ин хоб хоҳед, биё дар нахоҳед, ҳоли ман аст. ҷавоби то битум, ҳоли ман ҷавоби то битум. Ин Не. лашкари 1000 нафаре ки омад, бо занои ки секс кард, ки мо ҳазора ба вуҷуд омадем? Бо занои тоҷик? Эна, диди, охи, ту чӣ хел гап хоб, не, мезанӣ? дав назадам. Хоҳ, биёдар, оли бояд Ту як зани дав вуҷуд задасти. медошт. Ту бесаводу бемантиқи хоб, ӯ ҳайвонсифат сарбоза, ӯ ҳастӣ. Сарбоза, 1000 то сарбоз омад. Не, ман ин бесаводу беақл кади, бовар кунед, гап задан давр нестам. Мегӯяд, ки сарбозон омаданд, кати ки секс карданд, мегӯянд. Хуб, касе ки кадан бошанд, накадан бошанд, шуморам секс карданд, шуморам ҳамаш инам хеле шид. Шумо фикр накунед, ки шумо инҷа омадеду ҳамаро таҷовуз кардед. Не, тоҷико. Ҳамчун ғулом туркҳоро истифода мебурданд, ҳамчун ғулом, ҳамчун сарлашкар, ҳамчун ҷанговар истифода мебурданд. Масалан, худат, ки дар Аврупо ҳасти, чӣ хел гуфтӣ, ҳамчун мери ягон чуда чиз delivery кор мекунӣ ё ки инам хеле гуна турктаборон буданд, фаҳмидед? Пас и дини ислом омад ва Исмоили Сомонӣ гуфт, ки ҳамаи мо як ҳастем, ҳамаи мо мусалмон ҳастем, бародарӣ, баробарӣ. Ва албатта, ки ин форсҳо буданд, ки шумо забони моро қабул кардед, фарҳанги моро қабул кардед. И хоҳед нахоҳед, ин ҳамин аст, ягон тавҳин нест. Медурӣ, тоҷикони Афғонистона дав мезанӣ, тавҳин мекунӣ, дар ҳоле ки ба забони тоҷикӣ гап мезанӣ, дар ҳоле ки якта ман намедонам, ягон ҳазора шоири бузурге ман намедонам аз Афғонистон. Ягон ҷои тавҳин нест, ман намедонам, ки аст. Алишер Навоӣ, масалан, бошад, турк аст. Оё ҳазораҳо турк ҳастанд? Ки аст, ман намедонам. Масалан, дар ҳоле ки Алишер Навоӣ устозаш Ҷомӣ буд, Абдурайҳони Ҷомӣ буд, не? Мебуред, бо ҳамин гапҳотон намезанед. Шумо забони порсӣ аст. Шумо имрӯз дар мазҳаби имоми Абӯҳанифа ҳастед. Хуб, шия мазҳабам бошед, мушкиле нест. Як хелиотон, бисёритон мумкин ҳазорҳо шия мазҳаб бошад, мушкиле нест. Аммо бисёриое, ки ҳамин дар Афғонистон ҳастанд, мазҳаби имоми Абӯҳанифа ҳастанд. Шумо медуред, тоҷикоро бесаводу бемантиқи бо ҳамин дав мезанед, дар ҳоле ки меред, намоз мехонед бо мазҳаби имоми Абӯҳанифае, ки тоҷик. Шумо меред, намоз мехонед, ният ба забони тоҷикӣ мегӯед. Шумо меред, китобҳои ҳадисро мехонед. Китобҳои киро? Имом Бухорӣ, Термизӣ, имом Муслим, тоҷикоро, китоби тоҷиконро мехонед. Ва пас суол меояд: шумо чӣ гуна одам ҳастед, чӣ гуна мусалмон ҳастед, чӣ гуна чӣ ҳастед шумо, ки охи як мунофиқӣ мекунед ба худатон? Фаҳмидед? Дасти худро, ҳамун дасте, ки ҳамин шуморо мехӯронад, мегазед ча, фаҳмидед? Ман намедонам, чӣ ба хел мекунед шумо. Вой бар ҳоли хеле одам, хеле одам садқаи ном шавад, садқаи сухан шавад, фаҳмидед? Боз мегӯям, агар ки шумо ин қадар тоҷикҳоро бад бинед, аз мусалмонӣ даст кашед, барое ки ҳамун тоҷик буд, ки мазҳаби шумо имрӯз доред, ҳамун тоҷик буд, ки ҳадисҳои пайғамбарро ба шумо ҷамъ карда овард. Китоботона аз даст нагиред. Ҳамун китоби тоҷики имом Бухорӣ, имом Муслиму Термизиро аз даст нагиред, гӯе ки ин тоҷик аст, ин бесавод аст, фаҳмидед? Ин ҳамин гапҳоро занед. Худоё, бовар кунед, ман ҳоли ӯ бародари ҳазора як рӯз катиш, албатта, ки даъват мекунам, ҳамсӯҳбат мешавам ва 100% бовар дорам, ки ҳама ҳазораҳо хеле нестанд, хеле бо мардуми бофарҳанг ҳастанд, аммо дар байни гуталик гулат гулактик дуре ҷаб бухорои кист мегӯянд, кӣ гуфт, ки тоҷик гуфта буталик оҷа дақа. Бародаро, бубахшед, ҳамин якдигарро набурем. Буталик ман гуфтаистам, ина галактик, галактик дуройна. Ман мегӯм, ки бухорои тоҷик буд. Дуройна суҳбат мекунем. Ман намедонам, чи ба ин аксошо нишон наметавам. Ман ҳамин ҳайрон ҳастам, барое ки метарсам, мегӯяд, ки ман 1000 нафар надорам. Акса гирон кардан ҳама медурем, ман акс надорам, акс надорам, рӯ ман нишон дода наметавонам. Галактик дуро, ман катита баҳс мекунаму суҳбат мекунем, ки бухорӣ буд. Бухориам турку моғолу ким ки мебуранд ё. Бовар кунед, ман ҳайрон ҳастам. Даъват кардам Галактика, бидур гап занем. Бухороӣ бо кадом забон менавист? Аз оилаи кӣ буд? Аз куҷо буд? Оё ин далел нест ё ки чӣ? Ман ҳайрон ҳастам, шумо чӣ хел фикр мекунед. Ба забони порсӣ аҷдодонашон ҳарф мезананд, ҳатто ҳамун Тимури Лан. Имрӯз медуранд, мегӯянд, ки э, ту чӣ гуфтаистӣ, мо ваем, мо ием, тоҷико иянд, ваянд. Ҳайронам. Биёед, бародаро, тавҳин накунем, чиз накунем, якдигарра гапша набарем, илтимос. Ман ҳамин тавҳинам кунанд, гапи бадам зананд, аммо якдигарра набарем. Монед, гуфтан гиранд, мушкиле нест, мо аз ҳеҷ чиз намегирезем. Хоб, иҷо, бародаро, мафи мафи дуромадага, ҳамин мафия гӯш кунем. Мафи, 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 салом алейкум. Ассалому алайкум, Расози, хубӣ? Зинда бошед, умедворам, шумо хубед. Э, боши, боши, братҷон, ман шери, шери. Зинда бошед. Маълумотҳои да видеоҳоята тикток та мебинем, хурсанд мешавем. Сози якдон. Ту ин саломатӣ хуб аст? Беҳтарин, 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 зинда бошед. Шумо хубед, бародар? Чӣ гапу хабарҳо, бародар? Ягон паём доштед, ягон сухан доштед? Ин паёмҳои тоҷикона тамошнаем, сарбаландӣ, ифтихору ин Тоҷикистон ба пеш, тоҷикони тамоми дунё ба пеш меем, додари ман. Видеоҳоята мебинам, ганда хурсанд мешавам. Зинда бошед, зинда бошед, бародар. И Ҳозир бале. як бародарамо Азора буромад, як ё чӣ бе, хеле гифта, хеле хеле суратҳошонро нишона метиҳам. Барое ки метарсанд бисёриш, бисёриш метарсанд. Масалан, ҳозир суратша нишон метиҳад, ман ӯ суратша мегирам, байни худ и тараф маем, и тараф ман, суол, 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 рӯш сиёҳ мешавад, ҷавоб дода наметавонам. Масалан, мегӯяд, ки ҳазора и чи аст, и сарбаланд аст, мегӯяд. И бесавод, охи, чӣ хел ҳазора сарбаланд аст? И тарҷимаи худиш намефаҳманд. Сарбаланд аст, дигар механданд ба ҳоруш, фаҳмиди? Мегӯяд, ки девонаро бинед, чӣ гуфтеста. Ва ҳазораи худаш мегиранд, бо ҳамира мегӯянд, ки ту девона, ту чӣ гуфтаисти, чира як аз воқеият мегирезӣ? Ба як чиз ё сразу ҳақорат мекунад ба қавму, мисол, мазҳабу дини худашон. Чӣ ба ёри хеле мекунанд? Биё баҳс кун, дуро баҳс кун. Ҳозир ман наметавонам узбак ҳақорат кунам, мисол, ягон тоҷик ҳақорат кунам, любой одам метавонад ҳақорат кунам. Ё намекунам баҳси хеле, маданияти худашонам медонӣ, дар даст бигиранд, биён, мисол, баҳс кунанд. Сразу ҳақорат мекунанд. Ё ҳозир, мисол, ҳазораи узбеки, яъне тоҷика, яъне ба маданият, ба тарбия шуда, ми бародар, додаракем, биё баҳс кунем. И ҳақорат, ҳақората любой одам метавонад кард ҳақорат кунад. Хай, биё, мега, баҳс кунем. Их намешава, э, тоҷик ини хел буд, ини хеле. А бача, тоҷика ту бирав, як бор хеле босавод боши, як бор китобҳое ки бад дар бораи тоҷик бихон, тоҷик кияй, чияй. Ҳозир ҳазора ҳастӣ, узбек ҳастӣ, киҷое ҳастӣ, биё баҳс кун дар бораи ин. Китоба хондагӣ бошӣ, метавонӣ баҳс карда биёӣ, бугӯӣ, энам энами, мисол, асноде ҳаста, ки ман метавонам ира пешниҳод бикунам, ки мо ин як таърих доштем ё ин хеле як шоир доштем. Биё, ира баҳс кун. Ҳозир як ҳақорат мекунад, э вала, ҳозир нигоҳ кун, бештар чӣ хеле ҳақорат кард. Ин маданият ҳаминро нигоҳ кун. Дуруст, бародар, сипосгузорам. Барои ҳамин пеш гуфтем, ле пеш аз ҳамин суҳбат кардан, яъне як пеш аз ин якта афғон дига даромад, дақиқан ҳамин гапа гуфтем, ки ина тоҷик медурояд, чӣ гуна ҳарф мезанад, чӣ гуна муомила мекунад бо фарҳанг, не? Ӯ аз ҳамун пешона якта дига, намедонам, ба фикри ман афғон буд, намедонам ки буд. Хулоса, аз ҳамун чиз нагирифт, як намуна нагирифт, нагуфт, ки ман буран и аблақ бурен ҳарф назанам, ман буран и бурен суҳбат накунам, ман буран фарҳанги ҳазораи худро нишон диҳем. Фаҳмидед? Хоб, ба ҳар ҳол, иҷо як чизи дигар аст, ки ин мумкин ҳазораам набошад. Барои чӣ ман мегӯм? Барое ки ё дар имрӯз ҳамин ҳазора, масалан, рӯи худиша нишон наметада, баъд аз номи ҳазораҳо биромада, ягон тоҷик бошад ё ки тоҷик ай номи дигарро бошад ё ки пашту ай номи дигарро бошад, инам хел ҷанг байни худ меандозанд ва ба ё бовар кардан дар кор нест, лекин мантиқан суҳбат карда мешавад. Лекин акс рӯта нишон диҳем. Масалан, ҳастанд як хел дигар, масалан, қавмҳое, ки мебуранд, ҳазора нестанд, лекин ҳазораҳое дав мезананд, бо ҳазораҳо мебуранд, аз номи дигарро мебуранд. Инам хеле хеле ҳаст аст ва албатта, ки як дуруст нест, ягон ҷои хубӣ надорад, ягон мусалмонӣ, одамгарӣ ва мардигарӣ надорад. Ха, наметавонам, инам хеле. Боз мо наоборот хурсанд мешавем, ки бу ягон кас сурат моро бинед, ҳамин баланд сурат моро бинед, чанд минут гап бизанем дар бораи ягон, мисол, тоҷик будан, дар бораи ягон чи аз гап занем, сурата нишон метихада, мисол, даи ягон. Тарсу ягон ҳероси чизе нестам. Мисол, гап мезанем, ёр сурат табиа боло кун, нишон наметиҳанд. Хуб, метарсанд. Мушкиле нест, мушкиле нест, бародар. Ҳар хелеш ҳаст. Ка дар Ютуб мешавад, мана добавить кардам. Инҷа касе ки дар Фейсбук тамошо кардааст, бародаро, танҳо Тикток дуроед, ман Ютуб даъват карда намешавад, дигар саҳифода даъват карда намешавад. Маро бубахшед. Инҷо танҳо ҳамин Тикток да мешавад ин гуна даъват кардан ва дар Инстаграм, ман дар Инстаграм имрӯз нестам. Хуб, ягон чиз сухан боша, марҳамат, гап занед, бародар, пас пеши тоҷиктабор дуроем. Саломат бошӣ, Худованд нигаҳбонат бошад. Дига сарбаланд бошӣ, куҷое ки бошед, мо баҳсҳои маъқулумои суханҳои дар куҷое ки бо маданият, бо тарбия ҳамҷо сухан мекунӣ, ҳарф мезанӣ, қиноат метиҳӣ одаморо. Ин ҳамин ифтихори мост, тоҷик буданат ифтихори мост. Тоҷикистон ба пеш, Худованд нигаҳбони тоҷикҳои тамоми дунё ба пеш. Аллоҳ ҳофизат, Худованд ҳама вақт сарбаланд дошта бошед. Зинда бошед, зинда бошед, сипосгузорам, ташаккури зиёд. Тоҷиктабор хуросонӣ, салому алайкум, бародари гиромӣ, хубен, сиҳат саломатен, ҷон бахайр? Дуруд бар шумо. Умед ки ҷур саҳатманд бошен. Зинда Чӣ бошед. хабар? Баъд не, бародар, ҳамин рӯзи истироҳатӣ дуромадем, як рӯз дигар гуфтем, як суҳбат кунем, як хулоса, як рафиқону дӯстону душмано кати як доду бин кунем. Аз шумо чӣ пурсем, аз шумо чӣ Бале, ҳол дар аст? Live валло, ҳарчи ки мепурсен, мо хо раҳнумо ва раҳбари мо, масири мо мушаххас аст. Аз байрақи мо, аз номи мо, аз табори мо. Беҳтарин, беҳтарин. Мегум, инҷо як пеш аз шумо як бародар омаданд, гуфтам ки мо тоҷикои Тоҷикистон бояд ки аз тоҷикои Афғонистон як намуна гирем, барое ки ҷуръати тоҷикони Афғонистон, ки ин қадар ҳуввияти худро, забони худро, фарҳанги худро ҳимоя мекунанд, бовар кунед, и хеле қимат аст, фаҳмидед? Ва на танҳо тоҷикони Тоҷикистон ва тоҷикони Ӯзбекистону дигар давлатҳоам бояд ки аз ин як намуна гиранд, истифода баранд, фаҳмидед, бародар? Барое ки дар Тоҷикистон, шукри Худо, ободӣ, тинҷӣ ҳаст, оромӣ ҳаст ва мардум парвои ин чиз бисёр надорад, фаҳмидед? Аммо дар Афғонистон бошад, Тоҷикистон, тоҷикон ва дигар қавмҳоам бошад, тоҷикон гӯем, аз ному насаби худ имрӯз ҷанг мекунанд, мубориза мебаранд, ба рӯбарӯ мешаванд ва мо бошад бояд бибинем, барое ки ин гуна бадбахтиҳо бар рӯи мо омада буд дар мо давлат, дар як чанд сол пеш, 100 сол пешам гӯем, иштибоҳ намекунем, омада буд ва мо бисёр чиза дар он вақт ёд нагирифтем, бовар кунед, фаҳмидед? Ва то ҳол такрор такрор карда мешинем ва мо як як огоҳ мекунем. Ва ман гуфтам, се намуд тоҷик аст, тоҷики ака не, се намуд не, се гуна намудам гӯем мешавад. Тоҷики тоҷикистонӣ, ки кам кам садоша баланд мекунад, ман тоҷик ҳастам, ифтихор мекунам. Аммо тоҷике ҳаст, ки хомӯш мекунад, ха, ман ҳамин самарқандӣ, ман бухорогӣ, ман фарғонагӣ, ман вай. Бо тоҷике ҳаст, ки тоҷики ҳамин хуросонӣ гӯем, афғонистонӣ гӯем, э бача, ман тоҷикам, ман нестам афғон, ман нестам афғон, чаро маро афғон мегӯӣ, маро афғон нагӯ, маро тоҷик Худо офаридагӣ аст. Яъне ина хеле садои баланд карди, шерона, мефаҳмед? Ва кош ки ҳар як тоҷик, ки дар ин дунё аст, тоҷики покистонӣ, афғонистонӣ, тоҷикистонӣ, хитоӣ, дигар дигар дигар, шерона садоша баланд карда, мисли туркое ки Туркияда ҳастанд ку, мен турк, мен турк, мен турк мега, туркум, туркум, турк дар хунаш туркиям набошад, буромада ман турк, мен турк, мен турк мега. Тоҷикам буромаданам хеле зада зада гӯя, ки ман афғон нестам, ман тоҷикум, ман узбак нестам, ман тоҷикум, мара дигар дигар миллат иҷада чиз накунед, ман шуморо эҳтиром мекунам, аммо агар ки шумо мара эҳтиром накунед, ман ҳеҷ вақт шуморо эҳтиром намекунам. Ин воқеият аст, ин амин аст, қаҳрамони ин амин аст, тоҷик будан ин амин аст имрӯз. Дар пеши ягон кас сара хам кардан дар кор неста дар ин дунёи имрӯза. Яхе бесавдо медонанд, мегӯянд, ки ҳазораи сарбаланд аст. Эй, узбак мегӯяд, ки узбагим, яъне худам ба худам чиз ҳастам, чиз мегӯянд, бек ҳастам ё ки сардор ҳастам. Ҳазораш дура ман сарбаланд ҳастам. Баъз як хел тоҷикаш дура гӯяд, ки ман сархам ҳастам. Ин хелам намешавад. Чизе ки воқеият бошад, намера гуфтан дар кор. Сипосгузорам. Инҷа киян чизе навистеста, инами бародар. Хоб, сипосгузорам барои тоҷиктабор. Иҷо оғои тоҷики хуросониам, тоҷик кари, таҷик тихорӣ, таҳорӣ, бале, тоҷики тахориам як садош на як борига баланд кунад. Пас инҷа Ҳамза, Ҳонеда, Макс, бо бармегардем. Акай тоҷики таҳорӣ, ягон сухан дошта бошӣ, марҳамат. Инҷа як кас дуромада, мегӯяд, ки Абдулбасид Юнусов: «Дар ин дунёи дурӯза миллатгарӣ катӣ вақт нагузор, бародар. Дар ин дунёи дурӯза ҷавонӣ кун, дар ин дунёи дурӯза мардӣ кун, дар ин дунёи дурӯза одамӣ кун ва дар ин дунёи дурӯза мусалмонӣ кун». Мо миллатгароӣ, мо дигар чиз, қавмпарастӣ накардем. Мо аз ҳуввияти худ дифоъ мекунем. Шумо будед, ки мо мусалмонем гуфтеду дар зери Чингизхону Тимурланг, дигар дигар чиз мегӯянд, ки қатлгузарон, ҳамин подшоҳоне, ки омаданд, ҳамаро несту нобуд карданд, сара хам карданд. Ин ҳамин шумо бурен одамо буден. Дар ин дунёи дурӯза ҳама мо мусалмоне, ха, ҳама мо одамем. Имрӯз чӣ? Тоҷикистон 93 фоизаш кӯҳзор аст. Тоҷикони Тоҷикистон, тоҷикони Афғонистон, тоҷикони Ӯзбекистон, дигар давлат ҳама пароканда ҳастанд. Не, дар ин дунёи дурӯза бояд ки миллатгароӣ накунӣ. Э бародар, Туркия ин қадар давлати бой ҳаст, бира як бор ҳамёра бугӯ, қа миллатгароӣ нака бугӯ. Ҳар як қадамда парчами Отатурк мондагиай. Отатурки корои бар зидди дини ислом кардагиай. Ман аз шумо ҳеҷ чиз намехоҳам гӯш кардан, бовар кунед. Ман шуморо гӯш мекунам, якбора дилам танг мешавад ба хеле тоҷико. Хеле тоҷикоам ҳастанд, афсӯс, ки дар оила бехелӣ одамо намешавад. We are all Afghan, so don't make issue with our Afghan people. Okay, it's you Afghan, okay? There are so many people who don't want to be Afghan. Why you force them to be Afghan? You're stupid, you're fool. Who are you? Why you call them Afghan when even the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, he called the people of Khorasan? What the hell is wrong with you? Stupid. Акай Ҳанеда, акай Ҳамза, Ҳамза, бубахшед, ҷада Ҳамза, баъд Ҳанеда медурад. Ҳамза ака, хубед, сиҳат, саломатед, зиндаву сармадед? Салом, салом ба бародаро, салом ба бародарои Хуросон. Зинда Хеле бошед. шод ҳастам, ки дар ин рӯз бародарони ширинсухан, бародароне, ки бо забони ноби тоҷикӣ сухан мекунанд, имрӯз дар лайфи мо ҳастанд. Дар масоили ҳамин масъалаи тоҷикият Бозор Собир як шеър навиштааст ва дар як мисрааш мегӯяд, ки марзи тоҷик забони тоҷик аст. Иҷа барои ҳамаи он тоҷиконе, ки дар гӯшаҳои гуногуни дунё зиндагӣ мекунанд, яъне дар минтақаи Хуросони собиқ зиндагӣ мекунанд, мегӯяд: ма вақте ки дар охирҳои асри 18, яъне соли 1885 то 1888, Осиёи Миёнаро Русияи подшоҳӣ бо Англия тақсим кард, баъд он замон, яъне тоҷико хати як хати муайян шуд. Як қисмати тоҷико, масалан, он тараф дар Афғонистон монданд ва қисмати дигари тоҷико ба ин тарафи дарои Панҷ гузаштанд. Хуб, дар ибтидои асри 20, яъне соли 1924, бо дубора марзҳоро шикастанд, бо дубора тоҷикҳоро аз, масалан, ҳамдигар ҷудо карданд. Баъд Ҳамин шеъра навишт, ки марзи тоҷик, яъне сарҳади тоҷик, мегӯяд, забони тоҷик аст. Ҳар он куҷое ки тоҷик зиндагӣ мекунад, дар он, дар ҳар нуқта, дар ҳар минтақае ки тоҷик зиндагӣ мекунад, он ҷо, мегӯяд, марзи мо аст. Марзҳомона мо имрӯз бо он марзе ки табартақсим барои мо муайян карданд, мо онро қабул надорем, мо бо он худамонро маҳдуд намекунем. Яъне ҳар куҷо ки тоҷикон ҳастанд, онҳо бародарои мо ҳастанд ва мо онҳоро ҳаргиз фаромӯш нахоҳем кард. Ва масалан, масъалаи ҳамин тоҷикият аст, ки воқеан чӣ қадре шумо қайд кардед, бародаршоҳ, имкониятҳо дар Тоҷикистон ки хеле зиёдтарак аст, бародарони тоҷик камтар атрофи ҳуввияти худ, масалан, атрофи арзишҳои миллӣ кӯшишу ҷаҳд мекунанд. Хуб ки бародарони Хуросон Боз як имрӯз дақиқа, дар як дақиқа бубахшед, бахшиши, узри зиёд, узри зиёд. Бибинед, а, бибинед, боз мегӯям, инҷо як Дилмурод омадааст, мегӯяд, ки чаро ту чиз гуфт, чаро ту, барои чӣ, боз бахшед, а, барои чӣ, мегӯяд, ту ин қадар дигар миллатҳоро пас мезанӣ? И як. Баъд дар инҷа Абдулбасид Юнусов мегӯяд, ки ҳамун дунёи дурӯза гуфт. Хулоса, бибинед, да, ина, масалан, шумо одами боақлу босавод ҳастед, не? Савод доред, шукри Худо, хондан метонед, навистан метонед. Чаро шумо мисли ин ҳамин бародароне, ки як, ду, се, чор, бубахшед, панҷ нафар дар ҳамин ҷо аст, як бор дуромада рӯбарӯ ҳарф намезанед? Чаро шумо аз чӣ метарсед? Шумо оё шумо ё ки метарсед, ё ки шарм медоред? Дуромада як бор бугӯ, ки э бародар, садота баланд ки, э бародари, хоҳари, додари, акаи, ки ту чаро дигар миллатҳоя пас мезанӣ? Навиштан ман ҳазорҳо чизҳо навишта метавонам. Чӣ дар кор аст, ки инами чизҳоя навиштан, як туҳмат кардан? Якташ мегӯяд, ки дар дунёи дурӯза. Бародар гиромӣ, бидурӯ, инами биё баҳс кунем, суҳбат кунем. Ин навиштан каде чи аст? Одамо ина дуромадаистанд, гап задаистанд, тезтар мефаҳмӣ, дигарон мефаҳманд, чӣ гуфтаистӣ. Ин хел намешавад, ки шумо навиштан гиред, навиштан гиред, иваз нашавед. Хоб, хоҳед, ки иваз шавед, бидурӯед, савол тиҳед. Агар ки савол натиҳед, ҳеҷ иваз намешавад, ҳеҷ кас шуморо намешинавад. Фаҳмидед, бародар? Хеле туҳматҳо дар кор нест. Мо ман аҳамият, ман набояд, ки ба ин чиз комментҳо аҳамиятам тиҳам, лекин шумо ки мард бошед, одам бошед, саводам набошад, мушкиле нест, дуро як бор савол тиҳ: э бародар, ё ки ба забони русӣ, ё ки ба забони англисӣ, э бача, ту чӣ гуфтаисти? Биё, ман кати ту як як гап мезанам, на баҳси далеле мебирам, мешиканам та, дига хеле гапота назан, тамом. Албатта, ки наметавонед, аз ҳамин сабаб ҳамин дуромада мисли ҳамун зоғоҳо борен ё ки саго борен, ҷак-ҷак карда мешинед: э ту фитнагарои, ту ваи ваи. Не, ман фитнагаро нестам. Ҳақиқат ҳамин аст. Ҳақиқат талх аст, талх аст, ҳамин аст. Доруям талх аст, аммо фоидаовар аст. Бубахшед, акай Ҳамза. Дуруст, дуруст аст. Ва воқеан ҳам баъзе бародарое, ки масалан ба ҳайси тоҷик дар дигар минтақаҳо, яъне берун аз марзҳои Тоҷикистон зиндагӣ мекунанд, онҳо зери фишор қарор доранд ва ҳамин зери фишор қарор доштани онҳоро миллатҳое, ки дар бари онҳо, яъне ғайри тоҷик зиндагӣ мекунанд, мумкин эҳсос накунанд, мумкин ки ё ки мебинанд, аҳамият намедиҳанд. Ҳамин хел аст. Ин дуруст аст, ки масалан мо ҳамчун тоҷики Тоҷикистон барои дифои ҳуқуқҳои онҳо чӣ кор мекунем? Сухан мекунем, гап мезанем ва и як зарраам бошад, имкониятҳои масалан бедор кардани рӯҳияи миллии онҳоро чӣ кор мекунад? Кӯмак мекунад, яъне барои оҳиста оҳиста онҳоро низ ба майдон, барои дифоъ аз худашон ба майдон мебурорад, то ин ки ҳуқуқҳои худашонро дар ҳамин кишварҳое, ки зиндагӣ мекунанд, ҳимоя бикунанд. Масалан, яке аз ҳамкурсҳои мо, ки аз тоҷикони Қазоқистон буд, вақти таҳсил дар донишгоҳ вай ба Тоҷикистон омад, ба забони тоҷикӣ бениҳоят суст гап мезад, яъне аллакай забони шифоҳии тоҷикӣ, яъне забони модариаш. Ба дараҷаи бад буд, ки дар муддати 2-3 соли таҳсил дар донишгоҳ, яъне вай дар Тоҷикистон, баъд забонро чӣ кор кард, забонаш каме равону фасеҳу хубтар шуд. Анакунун бубинед, ки вазъияти тоҷиконе, ки дар дигар минтақаҳост, дар чӣ ҳолат қарор дорад. Ӯ мегӯяд, ки мо 100 сол пештар аз ин ба Қазоқистон рафтем ва дар он минтақае дар як ҷой зиндагӣ мекунем, ки тоҷикон зиёд ҳастанд, вале мактаби тоҷикӣ надорем. Яъне забони тоҷикӣ забони чӣ шудааст? Оила, танҳо забони хонадонӣ аст. Мо забонро, мега, фарҳангмона дар муҳити оила, мега, нигоҳ доштаем. Бале, бале. Анами барномаҳо ба ҳамин маъност, ки садои дигар тоҷикон дар дигар минтақаҳо шунида шавад, барои онҳо, масалан, ҳамчун миллат имконият дода шавад, ҳуқуқҳошон ҳифз шавад. Бале, сипосгузор, бародар, зинда бошед, сарбаланд бошед. Афсӯс, ки на танҳо дар Қазоқистон забони тоҷикӣ забони хонагӣ шудагӣ аст, ана дар ҳамон Ӯзбекистонам ҳам хел аст. Хуб, ба ҳар ҳол сипосгузорам. Иҷода як бародар аст, хоҳар аст, Ҳанеда, агар иштибоҳ накунам, Ҳанеда ёки чихе, ки ҳастанд? Ҳанеда ҳастед, нестед? Як акси марди ришдори мӯи дароз, Ҳанеда. Дуруду эҳтиромот ба шумо ва кулли бинандагони шумо. Садои ман ҳаст? Бале. Бори дигар дурудҳо. Ман дар маврид як чанд муддат ҳамин барномаи шуморо тамошо кардам дар мавриди ҳамон бародари ҳазорагӣ, ки даромад, як камтар суханҳои пуч гуфт. Мехоҳам, ки ҳамин як чизе назар кунам, ибрози назар. Бибинед, дар ҳар маҳал ё маконе, ки мардуми таҳҷоӣ зиндагӣ мекунанд, ҳар чизе, ки аз берун ворид шуд, мардуми таҳҷоӣ ба вай номгузорӣ мекунанд. Яъне ки инҳо аз берун ки ворид шуданд, инҳо тоҷикои бумӣ, аслан бомиён мегӯд, ин чӣ кард, аслан ӯ бумиён аст. Бумиён таҳҷоӣ ҳамон мардум худи тоҷикон буданд. Вақте ки инҳо ворид шуданд, ба инҳо ҳазорагӣ гуфтанд. Инҳо қабила ва қавм буданд. Агар инҳо ба забони аслии модаришон баргардем, ба инҳо мингбошӣ мегӯянд. Минг ба забони узбекӣ ё ки туркӣ ҳазор мешавад. Инҳо мингбошӣ, яъне ки ина мардуми таҳҷоӣ ба инҳо номгузорӣ карданд. Ба ҳамон хотир ино ягон аслан дар асри имрӯза хеле аз бародарону хоҳарони ҳазора аз ҷиҳати талаби илму аз ҷиҳати пешрафт хеле пешанд. Ҳозир шумо як гапи хуб гуфтед, ки шояд ҳамин инсон ҳазора набуд, ба хотире ки мардуми ҳазора, ҳарчанд ки мо шаҳрванди Тоҷикистонем, он қадар азияту заҳмате, мисол, машаққате, ки дар дигар қавмҳо дидагиам, ман бовар дорам, ки мардумони миллатҳои тоҷикони ҳамон хитаи Хуросон ба онҳо зарар расондагӣ нестанд. Ҳатто бузургтарин шахсияти ҳаминҳо Абуалӣ буд, чизи ҳазора буд, ҳаваям ҳамин толибон куштанд, ки улгӯи ҳаминҳо буд. Аз тоҷико ман фикр мекунам, он қадр зарар дидагӣ нестанд. Дуюм, дар боби ҳамин Абдулвосеа буд, ки буд, ин як номи арабӣ, дар боби гуфтаниҳои ҳамин гуфтагиам, ки вақте ки сухан дар бораи миллат, ҳувият, хештаншиносӣ мерад, дин, ин чизо муқаддасотанд, ин ҷойгоҳи худашо дорад, не ки ғурури миллӣ доштан дар кора. Аз худ, аз миллати худ дифоъ кун. Аслан ҳамон пештозои мо, ҳамон гузаштагони мо буданд, ки бародар мӯмин, бародари мӯмин, анами хеле гапҳо қатӣ мо ҳаваё қатӣ фирефта шудем ва ё гӯшанишинию ғорнишинию суфигариву хонақоҳибозӣ карданду мо ҳама чизро аз даст додем. Агар мӯмин бародари мӯмин бошад, агар, мисол, мерем ба ҳамун садри ислом, агар равем, агар я бо як мисол домулло бурод гуфт, ки зани ҳазрати Билол кӣ буд, бачаш кӣ буд, ё ки ҳамин Салмони Форсие, ки улгӯи мо ҳаст, мисол, як ифтихори мо ҳаст, ҳамон қадар хидматҳо кардагиаст, мисол, ҳама шумо хонед Футуҳулбулдон, дигар китобҳоро, ҳамон кӯши заҳмат кашиди, чӣ кард? Дар қавми Қурайш касе барои вай зан надод. Гуфт: «Ту Ба русӣ гирем, ту ба уровень, ту ба андозаи мо нестӣ. Дар ким кадом як қабила як занаш додан надодан, мисол, ана, яъне ки дар ҳамон аввал мӯмин бародари мӯмин набуд, бегонаро бозам бегона медонистанд. Ба ҳамон хотир як каме ҳушёр шудам. Дар кор дин, ин ислом, ин чизо ҷойгоҳи худша дорад, не ки ин ҳувияту хештаншиносиву ин ҳисси миллигароӣ, ин арзишҳои худша дорад. Басе, мисол, то ҳама қасоло мо хаб кардем, хуб гуфтем, задан гирифтан, имрӯз дар румон туф мекунанд, бо бозам хомӯшем. То ба ин ҳад хомӯширам бисёр бад бемаънӣ мешавад. Дида. Назари ман ҳамин буд. Агар ягон саволе, ягон чизе бошад. Не, беҳтарин, беҳтарин, бародар, дуруст қайд кардед. Ва ман наметавонам, рости гап. Хуб, ба ҳар ҳол, инам хеле одамо ҳастанд ва сарбасар мешавем. Хаб, як як рӯзҳои истироҳатӣ ҳамин ҷо мебурем ва як як садоя баланд мекунем. Ва чӣ хел гуфтед, ки мо бояд ин чизҳоро, дигар иштибоҳҳоро ҳаракат кунем, ки иштибоҳ накунем, хатогӣ накунем. Дигар бовар кунед, одам як бор хатогӣ мекунад, ислоҳ мешавад, ду бор, ду бор, се бор. Хе намешавад, ки то охири умра, то охири ҳамин чӣ хел мегӯянд, то охири ҳамин куллан охирати дунёро шумо хатогӣ, хатогӣ, хатогӣ карда шинед. Ин хелам намешавад, а бача. Одамо аз хатогиҳо як чи мегиранд, як чи ислоҳ мешаванд. Мо ҳамин мусалмон хи ҳаста, хи барои ҳамин имрӯз кай ки ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистонро ин қадар як хело мебуранд, таҳқир мекунанд, бовар кунед, қанд шазана ҳамин Ҷумҳурии Тоҷикистон. Бовар кунед, дар чор тараф бале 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 дар чор тараф душмано ҳастанд, чи дин гуфта, чи пантуркист гуфта, чи чизо гуфта, ин қадар чиз мекунанд, қанд шазана, фаҳмидед? Ва бовар кунед, як сол буд, дар Тоҷикистон салафиё омада буданд, мегуфтанд, ки мо салафием, шумо дуруст намоз намехонед. Э бача, чӣ хел дуруст намехонем? Не, мо салафи солиҳин, фақат Қуръону ҳадиса бинед, дигар чизро набинед. Ва ҳатто дар ҳамсояҳои ман омада, медонед, чӣ мегуфтанд? И тоғутанд, ё бар зидди ё ҷанг карданд дар кӯра. Инам хеле фикри ақида доштанд. Ҳамон ваҳобиё мегуфтанд, ки бара ҷанг кун. Фаҳмидед? Ин қадар бесавод, ин қадар бадбахто. Ва ман ҳазорон бор шукр мекунам, ки ҳамин ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин бадбахторо роҳшона гирифт, фаҳмидед? Ва ин ҳамин рӯз ин ҳамун ваҳобиё рӯи ҳақиқии худшона нишон додистанд дар ҷайни, дар ҳоле ки Фаластина ин қадар задан, задан, ҳатто садҳо ҳазор нафарона куштанд, якта давлати ҳамун арабӣ ягон а нагуфтааст, ки рафта чиз кӯмаки воқеан кунад. Аммо Эрон аз худ дифоъ мекунад, мебироянд, мо дари ҷаҳаннамро ба онҳо мекушем ё ки дигар дигар чиз. Ин ҳамин ваҳобиё, ин ҳамиянд дигар, як бадбахтое, ки забоношон албатта ки ширин аст, лекин дар воқеан ягон фоида надорад, ягон ҷои мусалмониам надорад. Хуб, мо бояд Агар иҷозат бошад, як назари дигар дар боби чӣ гуфтем, Алишери Навоӣ ва ҳамон чизҳоро мо як вай кардем. Марҳамат. Дар ҳақиқат Алишери Навоӣ ин аз амирзодагони ҳамон хонадони Темуриё ҳаст. Ин дар аввал бо тахаллуси Фонӣ, ҳамчун шогирди Мавлоно Абдураҳмони Ҷомӣ, ин бо тахаллуси Фонӣ дар майдони забони форсӣ даромад, якчанд шеърҳо, ғазалҳо навист. Баъд ба тавсияи Абдураҳмони Ҷомӣ, ки гуфт, ки ин майдони بابا форсӣ, гуфт نرخای کس майдони نرخای کس تاجیکستان چند شده؟ همی شما را چی به مسائل افغانستان کنتان خیلی Э, ту афғони бесоҳиб, баре гум ша, беватан. Баъд гуфт, ки майдони забони форсӣ, гуфт, майдони наррашерон аст. Гуфт, ту дар инҷа наметавонӣ, ки қомат барафрозӣ. Ба ҳамон хотир, гуфт, майдони ин туркзабонои ту, гуфт, на шоир дорад, на чи, инҷа холия. Гуфт, ту агар рӯ ба ин тараф биёрӣ, гуфт, ту дар оянда, мақсад, ки соҳиби обрӯ эҳтиром мешӣ. Баъд ба тавсияи Абдураҳмони Ҷомӣ ба тахаллуси Навоӣ баъд барои аввалин бор ин барои туркзабонҳо ино шеърнависиро сар карданд. Бозам устоду замима ва ҳама чиз. Агар ин дар майдон ваи форсӣ менавист, имрӯз вай касе намешинохт. Дар он замон охир бисёр бузург буданд. Дар ҳақиқат намира қайд кардӣ ва ин ҳамин иштибоҳ буд ба фикри шумо. Бибинед, да, бибинед, имрӯз мардуми, яъне бузургони мо чӣ мегӯянд? Ака, олимони имрӯзи мо чӣ мегӯянд, ки ин ҳамин сухани нек, амали нек, кирдори неке, ки ҳамо аз даврои зардуштӣ буд ва пас кай ки ислом омад ва Исмоили Сомонӣ дар ҳамон ҳукуматаш гуфт, ки мо ҳама як мусалмон ҳастем, ҳамаи мо бародарӣ, баробарист, ва ӯ турконе, ки онҳо ғуломҳо буданд, аввал гулям мегӯянд, ғуломҳо буданд, пас сарлашкарӣ шуданд, чиз шуданд, Исмоили Сомонӣ ва ҳамин чизшон як ба ҳамин лашкарҳо як имконияте дод, ки онҳо аз лашкарӣ бо болотар шаванд, яъне мо ҳама бародарем, ҳама мусалмонем. Ин гап коро гуфта, як раҳмдилӣ карда ва ҳатто ҳамун ҷомиам, ки хел шумо гуфтед, раҳмдилӣ карда, Навоига як насиҳат мекунад, ки ба забони худ навис. Оё и тоҷикони мо ҳамин раҳмдилӣ моро ба ҳамин гуна чизҳо овард? Имрӯз Тоҷикистони мо 93% кӯҳ ҳаста, ҳатто Тоҷикистонам ба як азоб соҳиби истиқлол шуд, дар ҳоле ки Шириншоҳ Шотемур. Оё ҳамин раҳмдилии мо ин гури мо нашид? Ҳамин оё ҳамин дуруст Ҳамин буд, ки раҳмдилии мо сабаби бадбахтии мо, ҳамин раҳмдилии мо ҳаст. Ба ҳамон хотир дар забони мо, форс, тоҷико, як гап ҳаст, ки мегӯяд, ки аз мост, ки бар мост. Ҳамин мо ҳамин хуб гуфтем, ҳамин ҳар зарбае, ки мо дар тӯли таърих хӯрдем, аз пушти хубии худмона хӯрдем. Бале, хуб, маълум мешавад, ки дар воқеан бас аст дига, охир дига ҳамин раҳмдилӣ Бас. раҳмдилӣ карда, не? Ман бо ба ҳамин хотир ба ҳамин минбар омадам, ки бас аст. Ба хотири мӯмин, бародари мӯмин, ба хотири ин, ба хотири ахи пахи, ҳоли бо калимаҳои нав баромада, ин гапҳо Ахи. бас аст. Ҳар як чиз ҷойгоҳи худша дорад, не ки сухан дар бораи ҳуввияти миллӣ, дар бораи хештаншиносӣ мерад, ягон чиз ба андозаи ин намебурад. Бояд мегӯ, ки дар кафи мардонагӣ шамшер мебояд гирифт, ҳаққи худро аз даҳони шер мебояд гирифт, бояд талаб кард. Ин ҳами Эрона бибинеда, Эрона се бор рафт, ҳамсӯҳбат шуд Амрико кати, се бор заданша. Яъне меравад раҳмдилӣ да эрониё, чихея, ки ҳамун мардуми форс ҳамо майли, ма роҳшуна меёвем, задан, киштаншуна. Дуввум бор боз ха мерем, бо раҳша меёвем, боз задан, киштан, боз се бор зада киштаншуна. Ҳозир эрониё чӣ гуфтестанд? Ина бас аст, безор шудем мо, бас, мо то охир мерем, ака, гуфтестанд. Ина як намунаи оддӣ, як намунаи оддӣ, ҳамин худи Эрон. Ина имрӯз вақте ки мусибат ба сари Эрон омад, вақте ки худаш дид, ки танҳо бозам худаш аст, калимаи Ҷумҳурии Исломӣ аз байн рафт, инҷа танҳо Эрон монд, Эрон ва мардуми Эрон ва онҳое, ки дар ҳақиқат дӯсташ буданд. На исломӣ монд, на ягон бародари исломӣ кӯмакаш мекунад. Ҳар ки ҳаст, аз рӯи инсоният кӯмак кард. Мисол, ин бародари Ӯзбекистон, Тоҷикистон, Қирғизистон, ино кӯмак карданд, ино ба хотири исломӣ буданаш не, ба хотири эронӣ буданаш. Ба ҳамон хотир дину ин чизо ҷойгоҳи худша доранд. Вақте ки сухан дар бораи ҳуввият мерад, ин чиз бояд чӣ бошад, камтар дақиқ бошем, натарсидан дар кор, гуфтан дар кор. Беҳтарин, беҳтарин, сипосгузорам, зиндаву сарбаланд бошед, бародар. Хеле шод Бахшиш, шудам. Бо сергапӣ кардем ман, аммо Япония фақат нома дига кардам. Бале. Боз зинда бошед. Мушкиле нест, зиндаву сарбаланд бошед. Аригато гозаймас. Thank you. Зиндаву сарбаланд бошед, бародар. Кошки навхели равшанфикрон бисёртар шаванду садоашонро баланд кунанд. Ин ҷо як хело дуромадаистанд дар зери комментҳо: «Эй, шумо насли руси», чим чӣ гуфтаистанд. Бародаро, ман аз шумо хоҳиш мекунам, биёед, ҳамин гапотонро бас кунед, биред падару модаратон та ҳамин гапотонро гӯед. 100% бовар дорам, ки падару модаратон ҳаловат мебаранд аз ҳамин суханҳои шумо. Илтимос, надуред, ки бо ягон гапи бадтон мезанем, боз мегӯед, ки тоҷикӣ гуфту вай гуфт. Акаҷон, зиндаву сарбаланд бошед. Боз ҷа ба акай Фирдавс бирем. Муваффақ бошед шумо ва фақат пешрафт Зинда хоҳонем. бошед. Зинда Зинда бошед. бошед, ташаккур. Ина ин тоҷик, тоҷикият ин ҳамин аст, фаҳмидед? Сухани нек, амали нек, кирдори нек ва меҳру муҳаббат ва фарҳанг, фарҳанг. Акай Фирдавс, ҳастид? Ҳайми шумо ёқ. Фирдавс буд, кӣ буди? Гули лола буд, чӣ буд, шафтола буд охи? Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракот. Ва алайкум ассалом. Шумо ҳама каса хуб ҳастед, иншааллоҳ? Зинда бошед, зинда бошед. Шумо хубед, сеҳат, саломатед? Хулоса, ман якду сухан гуфтаниям. Ҳами ана раҳмдилӣ, раҳмдиливу оддӣ будан, ҳо, ҷои худшо бояд дошта бошад. Не ки мо бояд ҳамон феъли раҳмдилӣ, феъли одамгаримонро бояд напартоем, не ки дар баробари ҳамаи мо бояд зирак, ҳушёр, ҷиддӣ, басавод бошем. Пеш аз як корро кардан, мегӯянд ку, ҳафт бор чен ку, як бор бубур. Хулоса, мо пеш аз ҳар як коре мекунем ку, бояд ҷиддӣ бошем, зиракона рафтор кунем, босаводона кор кунем, ки ҳамун ба залали моро набошад. Не ки раҳмдиливу одамгариву ана одам ҳамчун якдигарфаҳмӣ, ин бояд фарҳанги мо боша, феъли мо боша. Не ки дар баробари ҳамин бо мегӯм, ки мо бояд зирак бошем, ҳушёр бошем, ҷиддӣ бошем, басавод бошем, бидонем, бихонем, ояндаро дигар хел эҳсос кунем. Ана дар бораи мисол, мо мард будан, бояд мард бошем ку, хеле бигӯем, ки ман мардам, ман мисол ирӯз не, фардо мемирам, ман бояд ҳақ бошам, ҳақиқата бигӯм, фақат холисона мисол ҳамин кор макунам. Пеш аз ин корро кардан мо бояд луқмамонро ҳалол кунем. Луқмаи ҳалол хӯрдан ку, фарзанд нотарсу, мисол, нотарсу, ҷасуру шердил мешавад. Вақте луқма ҳаром кашид ку, ина мардуми Украина вақте ки ҳамин Россия худаш тоқат биромад, ай 100% қариб 70%-аш гирех партофта, гирех хонаводарша. Дар мардуми Ирон ай 100% ку, агар гирехта бошад, мумкин 10%-аш гирехтагиай. Ҳолон ки Америка қатъи Изроил зад, ира фаҳмида мешавад, чи ҳамо боям ки набуданд, луқмашон ҳалол буд, мардишонаву шердилишонро нишон доданд. Фаҳмида мешавад, ки ҳақиқат ҳамие, ки мо бояд луқмамонро ҳалол кунем. Агар луқмаи мо ҳалол кашид, Аллоҳ дар дили мо ку тарса, ғайри ай Аллоҳ дигар ягон кас чӣ намекунад. Мо фақат ва фақат ай Аллоҳ метарсем, бас. Мо бояд ини хел муқоиса кунем. Ана бас, сеюмги чизи ман, сеюмги суҳбати ман: дар мардуми Тоҷикистон ба хотири 1000 сомон, ба хотири 500 сомон ку борша савдо мекунад. Дар 100%-и гапаш ку, 70%-и калимааш ба забони русия. Фарз кардем, безебӣ кор дар чие, ки мо калимаҳои тоҷикӣ, калимаҳои беҳтарин дорем, ҳамира ку шикаставу лақ, мисол, ҷазирбод карда калимаҳои русиро. Ҳолон ки ман фахр мекунам, ки бигзор забони русӣ соз бошад, забони англисӣ соз бошад, забони арабӣ соз бошад, забони хитоӣ, яке байни ду нафаре, ки шаҳрванди Тоҷикистонӣ, дар ин байн ту бояд тоза калимаҳои тоҷикиро истифода барӣ, ҳолон ки ту зодаи Тоҷикистонӣ. Ҳар касе ки забони модари худша гум кард, вай охир шеърҳо ҳастанд дар ҳамин бора. Хулоса, ини хеле чизҳоро мо бояд айхид кунем аввал, яъне дараҷа и дери ногузашта ислоҳ мешавад. То вақте ки агар ки мо айдими ҳамин кор шем, ман бояд луқмамо ҳалол кунам, луқмаи ҳалол фарзандма битам, майли, гӯштбирён нахӯрам, зато ҳалол бихӯрам. Мо бояд муқоиса кунем, ки ҳақиқат ки ҷо дай. Инам дар Украинау Россия, Россия зад, мегӯм ку, 70%-и мардуми Украина партов, гирех, рафт. Агар ҳамин хел, агарам хеле луқма ҳаром боша ку, инами 2 рӯз агар Тоҷикистон ягон давлат ҷанг кунад, агар луқма ҳаром боша ку, ай 100% ку, 90%-аш мепартоя, мегиреза. Барои чӣ? Барои ки мегӯям, э, худам зинда монам, чо кунам, мегӯяд, хонаву дару, акаву падару модару, дигар чизо, ё замину хокам. Фаҳмидӣ? Безебӣ кор дар чие, ки луқма ҳаромай. Луқмаи ҳаром, Аллоҳ мегӯяд: «Э, мардаки хуб, мо бояд мусалмонимонро мустаҳкам кунем. Дар баробари мусалмонӣ мо бояд зирак бошем. Э, мардаки хуб, вақте бигӯянд, ки ҳамин кор 1000 сомонай, фарз кардем, ту бо дақиқ кун, ки чанд рӯза кор мекунӣ, чӣ хел кор мекунӣ. Ҳамаи ҳаминро мо бояд дақиқ кунем. Инро фаҳмида мешавад, ки мо бояд зираконаву босаводонаву ҷиддӣ бошем дар ҳар як рафтору кирдору гапзанимон. Ини хел мо бояд рафтор кунем.» Баъд як чи дигар, ки Шоҳаким, ҳамин кадоме ки мисол дашном мекунад, кадоме ки бадгуфторӣ мекунад, қабул накун, илтимос. На хта ғам бите, Чӣ гуна? на хта ғам бите, Дуруст. на хта ғам бите, на дигарора. Қатъи хеле ҳафт-ҳашт ҳам накун, ҳамин чор одами басавод қатъи мисол суҳбат ки, оста оста ку одам. Фаҳмидӣ, бародар? Не, Фарз дуруст. кардем. Ман бисёр маврид тамошо мекунам барномаҳои худта, бисёр маврид нигоҳ мекунам. Ман дар ҳама кору, дар ҳама гапҳо, дар ҳама чизот тарафдорам, ки ҳақиқат, мисол, ҷо ҳақиқата чизот. Э, мардак, ман медонам, ки ирӯз намурам, агар ку фардо мемурам, не ки ман бояд ку дар назди Аллоҳ чӣ гуна мурдан, ман бояд ҷавоб бигӯям. Ранги муш, ранги дыз, ранги ҳаромхӯр намурам. Бале, сипосгузор. Э, бародар, одамое ки медонанд, рости гап, на ҳама вақт мефаҳмед, ки ҳаст, чи ҳаст. Хуб, ба ҳар ҳол, бибинед, и кай ки шумо гуфтед, ки ман бояд хӯрам, аммо ҳалол хӯрам, и Умари Хайём мегӯяд ба забони русия, албатта, ки ман аввал дар ёдам буд, ба забони тоҷикӣ ҳозир ёфтам ва мехонам. Мегӯяд, ки ты лучше голодай, чем что попало есть, и лучше быть один, чем вместе с кем попало. Яъне гурусна будан бе ки таоми думон, гурусна будан бе ки таоми дунон, танҳо будан бе ки нишастан бо касон, яъне бо кадом касоне, ки умуман ба шумо чиз ҳар Ана ки гуна нигаҳ одамон. ки нигаҳ ки, Шоҳаким, ки шоир и гапа чандин чанд сад сол пеш гуфта буд. Мо одамои оддӣ ку бояд ҳамин рӯз иборат сар кунем, ки чӣ гуна бояд рафтор кунем, чӣ кор бояд кунем. Ман, фарз кардем, ман, мисол, ай тарафи худам кӯшиш мекунам нисбати фарзандам, мисол, ҳамин хеле бояд мо ҳама анде. Ман, мисол, ба сери гӯштбирён нахӯрам, шашлик нахӯрам, зато фарзанди ман ку нотарс, бурову зираку ҳушёр шава. Барои чӣ? Барое ки Аллоҳ вайра ку дар зеҳнаш ку тарси худша ҷо мекунаву ай дигар каса не. Мо, валлоҳи қасам ку, ки Шоҳаким, ман дар Россия будам, ман ба Худо қасам ку, ҳамин занакҳои доғистониро медидам ку, акм дар дуруи Россияанд, дар даруни Россияанд, медидам ку, ҳамин гавораша меҷимонд ку, и хеле качелик буд, гавораи ранги хуне, качелик хеле ҳоякае ку, оҳане ҳамтари буд, савдо мекард, маҳкамак сатр дошт, савдо мекард, ла илаҳа иллаллоҳ Муҳаммад расулуллоҳ гуфта, фарзандша тарбия мекард, савдо мекард, сар то бегара мешишт. Зато ман медидам ба чашми сар, ман хеле занакҳоро ку бисёрша медидам, ки ҳалол мехӯрданд, ҳалол фарзанд. Дар ҳамие ки ай мардуми Доғистон дар UFC яктане, дутане, чандташ, мисол, поясҳои, мисол, UFC-ра гирифтестиянд. Маълумае, ки дар чанд ҷангҳои ҳамин чи мустаҳкаманд. Барои чӣ? Барое ки ҳақиқат ай ҳамун решаи аввалай. Модари вай, падари вай кӯшиш мекунад, ки луқмаро ҳалол бихӯранд. Мо бояд ини хел рафтор кунем, бародар. Агар ма идем, як пиёла шир бихӯрам, як қирт шире бихӯрам, агар ҳама ҳаром боша ку, ман бояд чӣ қата чӣ бошам, дар зеҳни худам тарса ҷо кунам, ки ё Аллоҳ, ман не, мисол, ай ислом бигирем, Имоми Аъзам разиаллоҳу анҳу, вой рафт, як се вақт гази дар дуруни об, нигаҳ ки то чӣ дараҷара назди Аллоҳ чӣ кард. Мо бояд, мо бояд ку раҳмдил бошем, не ки бо мегӯм, ки дар баробараш ку зираку ҳушёру ҷиддию босавод бошем. Бо безебӣ кор дар чие, ки бо мегӯм, ки дар мардуми хумо хотири иними 1000 сомон ё 500 сомон, 300 сомон ку забони модариша ай даст додай, калимаҳои русиро қуш мекунанд, калимаҳое ки мо забон, калимаҳои моро дигар миллатҳо истифода мебаранд, мо калимаҳои русиро истифода. Оле дере ногузашта ку дер ҳамин русҳо медонед, чӣ мегӯянд? Мегӯянд: «Слушай, вы таджики, — мегӯянд, — вы, у вас нету своей языки, допустим, вы пользуете нашим русским языком, пользуете, между собой разговариваете». Гуфтани хеле ман ҳам медонам забони русиро, маям медонам забони англисиро, не ки ин маънеи ӯро надорад, ки ман қатъи як бародари тоҷик ба забони русиро, как будто ман хеле, мисол, забони русиро, мисол, медонаму истифода, ҳам ду се калимаша медонам, ҳам ду се калимаша фақат қуш мекунанду чӣ мекунанд. Безебӣ кор дар мардум худаш бесаводай, мардум худаш намехоҳад, ки як ислоҳ шавад. Мо бояд аввал ислоҳӣ байни мардум, чӣ дар ҷомеа, чӣ дар донишгоҳҳо, чӣ дар мактабҳо, чӣ дар мадрасаҳо, чӣ дар байни оилаҳо, дар кӯчаҳо бояд кӯшиш кунем, ки аввалин дараҷа мо бояд забони худмон қатӣ ку тоза ҳарф задана ёд гирем. И як дуюмаш, ҳалол хӯрдана дар зеҳни худмон ҷо кунем. Ана он вақт одам оста оста ислоҳ шиданаш мумкин ай. Зинда Фаҳмидӣ? бошед, зинда Аллоҳ бошед. нигаҳдорад. Зинда бошед, И ташаккур зиёд. зиндагии ҳозира дама дар назар дорам, ин зиндагии ними ҳамин рӯзаву пагаву солҳои, мисол, 10 солҳои оянд. Не, дуруст, раҳмдилӣ, гапи шумоям дурустам, чиам дорада. Як кам камата мавзӯи чуқур аст. Хуб, ба ҳар ҳол, ба фикрам, бо зирактар шидан дар кор аст. Зирактар зиёд бояд бошад аз раҳмдилӣ, аз фикри ман. Шоҳаким, и хеле ки мо мисол ай давра ман менаҳум Германия даем ку, ба Худо қасам, як мардака дина дидам ку, қариб 40 сол шид, ай Тоҷикистон омада, Германия кор мекунад ку. Нағзми шумо, ман ин кӯчая медонам, ман ин кӯчая медонам, гуфта гап мезанад ку. Мардаки калонсол, ай намедонам, таи ҳафтоду чандай ку, мегӯм ку, ай бисту чанд сол, ай 30 солагиш омадагиай. Мегам, ман калимаҳои тоҷикиро то ҳол медонам. Э, мардаки хуб, 4 сол шид, дар Россия кор мекунад ку, дигар забоншо ай хотираш буроварда, ки мардак 40 сол шид, ҳолиам тоҷик, ки тоҷик нест, урусай. Ини хелора мебинӣ ки дар ҳайрат мемонӣ, ки як хел тоҷик гап мезана, бовар ки талхакаф мешӣ. Мо мисол хумон ай дурини хумон аввал бояд рӯи хумона ислоҳ кунем. Ана одамгарӣ бояд дошта бошем. Барои чи? Барое ки мо феъли кӯҳнамона бояд ай даст натем, не ки дар баробараш бо мегӯм, ки зираку, ҳушёру, ҷиддию босавод бошем. Вақте ки ман бидонам, ки ман бидонам, ҳами одам қатима амраҳай, ман бояд таҳдид кунам, ки ту чӣ кораи, ай ки ҷо ҳами бор овардӣ, ба кадом асос мефурӯшӣ. Ман ҳақ дорам савол бутам пеш ай пула додан. Ман бояд бидонам, ки гӯшти ту баъд ба бисмиллоҳ киштагиай, гӯшти ту ҳалолай, ки киштагиай, гӯшти ту ай ки ҷо омадагиай. Ман бояд барои гӯште ки ман ҳақ дорам ира савол. Инира зиракӣ мегӯянд, ҳушёрию саводӣ мегӯянд. Ман инира дар назар дорам, не ки одамгарӣ дар байни мо бояд бошад. Барои чи? Барои ки мо кӯҳна, кӯҳнатарин мо оз. Мисол, агар ҳам хеле хеле ранги мисол дикий рафтор кунем ку, ранги одамои мисол ваҳшӣ рафтор кунем, мегӯянд, ки тоҷико и хеле не. Мо бояд ҳамун пештара, қадимара просто зиракона рафтор кунем. Ини мақсада ма дорам. Аллоҳ нигаҳдортон, иншоаллоҳ. Зинда бошед. И ҳамин акай Алекс набошад, ки шумо дурустми, созми гуфта, да ҳамин акам ҳамун Германия да истиқомат мекунад. Хуб, ба ҳар ҳол, ташаккур. Ҳозир акай Алекс да мегзарем, бо даъват мекунам. Инҷа пеш аз шумо як ду нафар омадагӣ буд. Сипосгузорам, бародар, беҳтарин суханҳо, бовар кунед, хеле фурам шуд. Акай Алекс, як дақиқа тоқат кунед. Инҷа ки Макс аст, баъди Макс инаи си ман форсия хонда наметавонам. Макс, чӣ хел, бародар, хубен, тинҷен, сиҳат, саломат? Кӯтоҳ када, илтимос, як ду дақиқа гап занед, агар ягон хоҳиш бошад, марҳамат. Салому алейкум, ассалому акай Шоҳаким, бародарони азиз. Якда гапи муҳим доштам. Бародар, Худо садсолаш кунад, ним соат гап зад. Хай, кӯтоҳ Ҳеҷ гап не, гап зад. кӯшиш мекунам. Не, гапҳои бисёр чӣ гуфт, кайф кардам, ба Худо. Ман камтар интернетам заиф, акай Шоҳаким, ҳамин ки канда канда омад, сразу депортум куд. Чӣ гуфти? Майли, гап нест. Якда видео дидам, акай Шоҳаким, мавзӯи ҳами чӣ мегӯям, меҳрубонии тарафи худ мо, мардуми тоҷик, аз самти тоҷикҳои Афғонистони ҷоҳилӣ, Хуросон. Ду блогери машҳур, худат мешиносишон, ака. Якта Шиёвар аст. Хуб. Як тай дигараш, як блогери дигар, як шеър мехонам: забонам лаҳҷаам дури дарӣ, аммо забонам порсист, мега. Ҳардуш як видео кардан. Якташ нами ки шеър мехона, як видео кард, мега, ки ана ташаккур, ташаккур, сипосгузорӣ ба Гавза, фуровардамша, гавза. Як видео мекунам, мега: сипосгузорӣ ба мардуми туркнажод, махсусан узбакҳо, ки қадар ба забону фарҳангу адабиёти мо хизмат карданд, мега. Фаҳмидӣ, ки аввалаш ки дурӯғ аст. Сипосгузорӣ мекунад, бо шеър ба узбакӣ мехонад. Бо Ёвар, аз Ёвар, ки ами ҳеҷ мунтазир набудам ин гапа, дилам хеле монд. Дар як лайфаш як узбак дохил мешавад, баъд мега: ман узбак ҳастам. Баъд Ёвар мега, ки ту Амири Темурра мешиносӣ? Як чӣ ба Темури ҷаҳонкуш, мега, ҷаҳонсӯз, мега, як шоҳи бузург, мега, як ҷанговаре буд, ки ҳамин қадар хизмат кард ба мо, мега, ба фарҳанги форсӣ, ба забони форсӣ қадар хизмат кард. Албатта ки ишам дурӯғ аст. Ҳамин ду гапа гуфт, ростӣ дилам хеле монд, ки ман як савол доданӣ будам ба шумо, бародар. Бо тоҷикои Афғонистон ҳам инҷа зиёд ҳастанд дар лайв. Шумо ягон узбаки блогера дагӣ ҳастен, фарқиш нест, аз Узбекистон аст, аз Афғонистон, ки ба ами як гуп гапи хуб ба мардуми тоҷик бизананд, бигӯянд, ки ами тоҷикҳо ба фарҳанги мо хизмат карданд, ё бигӯянд, ба намедонам, мо аз тоҷикон Наврӯза ёд гирифтем, ё ина ёд гирифтем, ё уна. Шумо дидагӣ ҳастем? Саволи маро ягон кас ҷавоб дода метавонад? Сипосгузорам, бародар. Ҳозир бо бармегардем ин бародарода як якта. Бояд ман фикри худамро Ҳатман мегӯям. Бошад, бошад. Не, бародар си ку, салом алейкум, бародар, марҳамат. Ки форси хонда нами си чӣ навистаги охи, ё-моё. باشه، سلام به همه وعلیکم برادران، خوب السلام. هستین انشالله. برادر، من چهار سوال دارم. خب، چهار سوالتان جواب میتونید؟ من در ذهنم است، خب. بله. اولا که یاور مجبور است که به مردم ازبیک های افغانستان کنار بیاید، به خاطر که مقابل طالب است. دشمن ما در افغانستان طالب است، فهمیدین برادر؟ چندین ولایت شمال کلا ازبیک هستن، مجبور هستن که کنار همدیگر باشن، مقابل طالب بجنگن. دوما بیادر، ما یک بیادر فایلی ما گفت که رفت گفت در تاجیکستان اگر جنگ شو 70% مردم فرار میکنن. 70، اگر 70% مردم فرار کنن، اونا تاجیک هستن. 3% که میمانن، اونا ازبیک هستن، از خاک خودشان دفاع میکنن. برادر، من یک ویدیو دیگه نشان میتم. در ما می صاحب که live باز کرده، هر روز با ازبیک ها توهین میکنه. برادر، من یک ویدیو را نشان میتم. برادر، من صفحه صدایش پخش میکنم. مثل چی خدا باز کرده نمیتونم برادر، اگه اجازه باشه که چیکار کنم؟ من صدا را پخش میکنم اگه اجازه بکن. باشه. بکن، بکن. بشنوید. ببینید، یک ببینید برادر. به نظر من تاجیک یک دقیقه برادر. گیرон када метавонӣ камерата, камерата гирон кун. به نظر من تاجیک ها به اوج کار رسیده بودن، چون اونها جنگجو نبودن. یه نزاع شدیدی در دربار وجود و وقتی داشته. میگی تاجیک ها، منظور فارسی زبان ها فارسی و زبان ایران ها. هاست دیگه. این لفظی بود که اون بله، موقع اونا استفاده ایران برادر، در قدیم هم شما جنگجو از خود، از کار خود، از کشور خود، از خاک خود دفاع کرده نتانستین. ناق با ملت بزرگ ازبیک توهین نکنید. ملت ازبیک هیچ دشمنی با ملت تاجیک ندارن. خب، یه در دقیقه. افغانستان برادر، مالی اکا مالی سعی در برادر. افغانستان، در افغانستان تاجیکا، ازبیکا مثل برادران زندگی میکنن. ما هیچ مشکلی با تاجیکا نداریم. ما هیچ مربوط من نمیشه تاجیکستان. من منظور تاجیکای تو افغانستان بود. بفرمایید. خب، نه، خودت бародар мусалмон ҳастӣ ба фикрам, не? الحمدلله، مسلمان هستیم برادر. Дурӯғгӯ душмани худост, не? بله بله، دروغگو دشمن خداست. Тӯҳмат гуноҳи азим аст, не? خب خب. Ҳамин аст, не? Тӯҳмат гуноҳи азим аст. بله بله بله. Ена ки ба ман якта далел биёр, ки ман бар узбако тавҳин кардам ё ки гапи бад задам. Якта далел биёр, ё ки ту мунофиқ ҳастӣ. بله، بدون شک بیادر، گفایت زیادتان از نظر خودتان توهین نباشه، بگو. ولی بگو. گفایتان دروغ است. یکتاша биёр. ببینید. ҳозир намин. ببینید، در دوشنبه انور پاشا شهید شده. اگر ما میتونیم بگوییم که دوشنبه از ازبکستان است، باید ازبکستان برگردد бародари یا гиромӣ. بدخشان. Бародари гиромӣ, саволи дақиқ буд ба фикрам. Якта далел аз ҳамин видеонаворҳои ман, ки масалан дар он ҷо суханои ман аст, забони ман аст, шакли рӯи ман аст, якта далел биёр, ки масалан чӣ хеле ки ҳозир ту ҳамин видеонаворро мондӣ. Якта, ба номи худо, ё ки ту мунофиқ ҳастӣ. Биёр, нишон те, ина мард бурин. Ягон ҷи бад ман да бадӣ мехоҳам ба ту, на ба худ ман, на ба дигарон. Ина мард бурин, мегӯм, якта инами худат мефаҳмӣ форсия, тоҷикия мефаҳмӣ, яъне. تاجیکی میفهم. Инами якта навори мада якта тавҳин пайдо ки оиди мардуми узбак ба ман, инами лайва кур, ами саҳифаи ман кур мекунам, аммо ту кур мекунам, мушкил нест, бахшиша мепурсам, аммо натонӣ, ту мунофиқ ҳастӣ. من منافق نیستم او بیادر. من Ина یک биёр. یک Ина دقیقه ина биёр. است. Бародар, ина ҳозир ман интизор мешавам, то ҳамин 5 дақиқа интизор мешавам. Инами гирон кардӣ ҳозир, инами ба مناسب ҳамин видеонаворе ки ту гирон кардӣ, ман 100% ҷавоб додан метавонам, аммо пеш аз ҷавоб додан ман аз ту хоҳиш мекунам, ҳамчун мусалмон, ҳамчун бародар, ҳамчун одам, ки якта далел биёр, ки ман тавҳин кардам, барое ки худат гуфтӣ, ки ман тавҳин мекунам, яъне маро ин ҳамин гуна тӯҳмат кардастӣ. Ман мегӯм, о худо, мегӯм, дар рӯзи қиёмат ман мегӯм: эй худо, ин маро ҳамин тӯҳмат кард, лекин یا تهمت نبود، تهمت من سوال ویدیو که بالا میکنیم، بالا ازبیکا سمرقند و بخارا آب. نمیفهم ازبیکا. خب. ببینید ببینید، ما тӯҳмати ман میتونیم بگوییم тӯҳмати ман بدخشان Не, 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 бародар, бибин, ту гуфтӣ, ки ман тавҳин мекунам узбакора, яъне баъд гапҳои баъд ё ки ягон بله. чизе. بله، ازبیکا биёр. می می که якта биёр. چادری نمیفهم چی. Якта биёр ҳозир. ببینید. Ин ҳамин нафари тоҷикистонӣ. Бори пешина ман гуфтам, ки инҷо ҷанг бар зидди дунёро тамошо. Ман интизор мешавам, бубахшед, бародаро, ҳамин ку як 2-се дақиқа битем, ча як танаввур ёвад, ки ман дар он ҷо тавҳин кардастам. Ман ба фикри ман каме барои ман шавқовар аст. Бародар, шумо суҳбат кунем, дига бачаҳоро оварда ман метавонам. Хуб, майли, майли, мушкиле нест. Кай ки меёвӣ, садота баланд ки, ман ҳатман сухан метиҳам. Ҳеҷ ҷо намегирезем, ҳеҷ чо намекунем, бародаро. Ҷои чиз нест. Ина мард буромад, нами гап зад, мардона бурен, гап занем, мушкиле нест. Мо аз ҳеҷ чиз намегирезему фарор намекунем, аммо албатта ки интизор мешавем, барое ки ба маам хеле шавқовар аст. Хуб, ба ҳар ҳол, акай Макс, интизор мешӣ, бародар. И бародари афғонистони узбак дар ҳақиқатан як чизи хуба тасдиқ кард, ки ӯ ёваре ки шумо гуфтед, ман ака фикри худро гуфтаистам, бародар. Узбак не, узбек, акаҷон. Ман узбак мегӯм, бародар, биби, бародар. Узбек аст, узбек аст. Бародар. Вақте ки бар ман эҳтиром дошта бошӣ, ман барат эҳтиром медошта бошам, агар душмани ман бошӣ. Бародари гиромӣ, шумо ҳозир дар пайи ҳамун навор шавед, пас бо ман ба шумо ҷавоб метиҳам, чаро ман узбак мегӯм, бародар. Хуб, мушкиле нест, ман таъмин накардаистам, ҳеҷ накардаистам. Хуб, барои шумо таъмин бошад. Агар мо метавонем ном аслиетон ба номи тоҷик ҳастин, тоҷик, тозӣ, хитоб кунем. Чизе ки бугӯй, бугӯ, бародар, чизе ки бугӯ, ба забони ту дуруст бошад, бугӯ. Ба забони ту дуруст бошад, бугӯ, бародар. Тозӣ бугӯ, тоҷик бугӯ, чизе ки мехоҳӣ, бугӯ, бародар. Узбак дар ин видео меояд, дар бари мегӯй, ху як мадрак биёр, баро 2 соат мешад, мисли говҳои хасхирворӣ наметавонӣ чӣ бигӯӣ. Кӣ гап задиста? Този, як дақиқа биши. Бале, бале, ки оз як дақиқа, як дақиқа. Хулоса, ин бародар хеле дуруст тасдиқ кард, ки бибида. Лайфа нагир, бародар, гирав кун, велиш ки адаб надорад, савод надорад бечора. Не, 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 ҳама ака, садота баланд наки, як дақиқа интизор шав. И хо ёвара дигар рӯз. Бесавод, бародар, садои чи? Агар мехоҳӣ ба ӯ агар савод медошт, ба як нафар ки ҳеҷ тавҳин накард, тавҳин намекард, яка. Тоқат, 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 ибодат, астағфирулло. Хуб, ба ҳар ҳол, ман интизорум, кани якта ягон чи ёвед, ки ман тавҳин кардам, аммо наёвед, шумо мунофиқ ҳастед, барое ки шумо дурӯғгӣ кардед. Хуб, ба ҳар ҳол, иҷо акай Алекс дуромадааст. Акай Алекс, пас иш инами шарафай, шарафай ки инами гапша зана, ки барое ки садош безебай ҳама ҷоро вайрон кардастай. Ҳасти, шарафай, шери шариф, шариф, шариф Мирзо, салому алайкум. Э, бародар, ин чиз хуб нест. Ака Алекс, хуби, сиҳат, саломатӣ, бардам, ба қуввати, ака. Ин худат ҳамун марде набуде, ки ӯ дуромаду Фирдавс гуфт, ки дар Олмон як нафар дидум, акоҷон, шумо дурустми, хубми? Ҳамин худат набудӣ, ака? Ассалому алайкум. Алайкум ассалом. Ма хуҷандӣ бача. Ман бисёр эҳтиром мекунам ҳамин бачаҳои Тоҷикистона, бачаҳои худомоя, куҷод ки набошанд. Я аз ҳамин сабаб вай бародари мо як чӣ гуфтанд, ки ҳамин тоҷико дигар давлатҳо мерану чие овая чӣ мегӯяд, алиш мекунанд. А акун ин хел не, ин хел не. Хай, мумкин одамои дигар бештар зиндагӣ кунаду бештар ҳамин бо одамои ҳамин ҷо муомила кунаду, лекин ин ваи худро мегӯяд, язык, а язык он никогда не забудет, мегӯяд ку. Ман аз ҳамин сабаб гуфтосиям, ки ман тоҷик ҳастам, ман аз ёдам намебурорам. Аз ҳамин сабаб ман дӯст медорам давлати худама, давлати Тоҷикистона, ва бисёртар хиёлам гап занам бо забони тоҷикӣ. Лекин ин забонро мо ҳурмат карданамо дар кор, эҳтиёт карданамо дар кор, аз ёд бароварданамо дар кор не. Агар мегӯяд, шаҳри якчишма рафта якчишма шудан дар кор, мегӯяд, ин худи тоҷико гуфтагӣ. Аз ҳамин сабаб бисёр хуб мешуд, ки мо ҳамаи мо гапҳои наз гӯем. Гапҳои хуб гӯем, а ядригиёмова. Иззату эҳтиром кунем, бачаҳо. Лекин агар мо гуфтан як бародари мо зирак шудан дар кор. Ҳа, ҳамин хел зирак шудан дар кор. Агар зирак нашавед, агар мана 100 сол зирак набудем, мои фиреб кардан ва ҳама чиза мои гирифтан. Ҳамин хел зирак шудан дар кор. Лекин хай, мусулмон ҳастем, мусулмон мемонем. Аввал мо тоҷик ҳастем, баъд аз он мусулмон ҳастем, бародаро. Ҳамтуне? Аз барои ҳамин. Лекин дигар давлатҳои ҳамсоя мегӯянд, ки ҳа, мо мусулмон ку, акун майлаш ку, мое вай кунед, бубахшед. Не, охи мо чӣ хел мебахшем, агар ҳамин гапҳои ҳархела гӯянд ба васфи муқобили халқи тоҷик? Кӣ хаб меистад? На Шоҳаким, на ман. Манам гап мезанам, албатта, манам гап мезанам. Аз ҳамин сабаб ҳамин хел агар ин хел набошад, агар мо ҷавоб мерасонем, ҳамо шумо ҷавоб мерасонем, ягон кори хато кунанд муқобили халқи тоҷик. Акай Алекс, акай Алекс, зинда бошед. Шумо ба ман гӯед, ки иҷа UFC навистага, UFC Fight Pass, и Нурулло Алиев дар чиз, дар Қасри Сафеди Амрико ҷанг мекунад ё ки не, кати ҳамо қирғизистонӣ? Мекунад, мекунад. Акун Воқеан, 100% ё ки? Материал карда бароварда будам. Не, 100% июлба, июлба мешавад ин Қасри Сафед, июлба, ба назарам, не, 21-уми июн, по-моему. Хо хо хо. 21-уми июн Нурулло Алиев бо ҳамин як қирғиз. Бале, бале, хулоса мебурояд. Қирғизистонӣ, номаш чӣ буд, вай аз ёдам баромад, лекин ман материал кардагӣ будам. Мебарояд, мебарояд, албатта. Ҳозир акун гапзанон рафта истодааст. Бародари, 2 соат меша, ман зери лоишон ду калом суҳбат мекунем, иҷоза аст ё на? Бале, акай Алекс, сипосгузор, зиндаву сарбаланд бошед. Ҳамин бародар хеле чиз аст, кади як суханша гӯяд. Салом алейкум, бародар, марҳамат, хубед, сиҳат, саломат? Салом алейкум, бузургвор тоҷик, дуруд бар тоҷикҳои азиз ва тоҷикдорон. Як саволе аз худ доштам. Бале. Ҳамин Эмомалӣ Раҳмонро чаро тавҳин мекунанд тоҷикҳо, баъзи тоҷикҳо? Хуб, биби, бародар, дар ҳар як пода як барраи рехин ҳаст. Чӣ кор кунӣ ба ҳамон барраи рехин? Ҳаст, ҳамин хел ҳаст. Фаҳмидед, ака? Нашнидем. Мегӯм, ки дар ҳар як пода барраи рехин аст, яъне Не, соҳибино, бубахш, аксари чи ифротӣ, намедонам чи, ваҳобин, кабобин, шаробин, чӣ намедонам. Ифротишам аст, ифротишам, ҳар гуна одам. Як хеле одамо ҳастанд, ки масалан, мумкин ки розӣ набошанд ба ҳукуматдорииш, хоб, тавҳин мекунанд. Ба фикрам, ин дуруст нест. Ӯ тоҷик нест. Он тоҷике ба ӯ падари миллат тавҳин мекунад, тоҷик нест, мисли ман. Не, хаки тоҷик набуданша ман намедонам, лекин мумкин ки розӣ набошад ба ҳукуматдориш. Масалан, мехоҳад, ки ягон каси дигар, масалан, ҳукуматдор бошад, и ба дилаш писанд нест. Хоб, ба ҳар ҳол, яъне тоҷик ҳам бошад, ки мушкил дар ин аст, ки яъне фикри ақидааш дигар аст. Ҳамин мисли дигар давлатҳо, масалан, шумо як масалан, кобули палов ба шумо дӯст медоред ша, аммо дигар тоҷик бошад, дӯсташ намедорад. Хоб, и чи аст? Чӣ бояд кард? Дӯст дорад, тоҷик бошад, дӯст дорад, аз афғонро дӯст дорад. Хоб, тоҷик бошад, дӯст дорад. Хоб, ин ҳамин гуна одамо ҳастанд, бародар. Мо иша намедонам, рости гап, ман. Дуруст, бибахшид, дуруст, бибахшид, бузургвор, хушҳол шудем, боз суҳбат мекунем, ман як ками кор дорам. Зинда бошед, хонаобод бошед, хонаобод бошед, сипосгузорам. Бибинед, як чиз ман мегӯм: ҳукуматҳо дар дунё, ҳар ҳукумат иваз мешавад, шумо хоҳед, нахоҳед, фаҳмидед? Аммо бадбахтии мо ин аст, ки мо бар зидди ҳукумати худ меҷангем. Албатта, ки як хел ҳукуматҳо ҳастанд, ки мумкин ки диктатор бошанд, ягон дигар, дигар, дигар чӣ бошад, фаҳмидед? Аммо Сурия, Ироқ, Афғонистон, Либия чӣ фоида шид? Чӣ фоида шид? Имрӯз Эрон, масалан, не, одамо мебироянд: «И бизанем, бизанем, бизанем». Охир чӣ фоида? Муҳоҷирӣ, вайрон, ҳеҷ чӣ фоида нест. Ҳама ҷо сӯхта, оташ, гуруснагӣ, бечорагӣ. Ҳамин Афғонистона бинед, чанд сол ҷанг кардистанд. На Ироқ дар чӣ ҳолат аст, Либия дар чӣ ҳол аст? Либия, ман бачаҳои Либия мебинам, мегӯянд, кош мо Муаммар Каддаме чӣ намекардем. Дар Тоҷикистон ҳам хел ҳастанд бесаводоне, ки мебуранд: «Эй вай, ин аст, ин аст, ин аст». Хоб, ту мебурои, ҷанг мекунӣ, чӣ иваз мешавад? Хубӣ мешавад ё ки бадӣ? Нами ҷанги шаҳрвандӣ дар Тоҷикистон буд, чӣ хубӣ овард ҳамун ҷанги шаҳрвандӣ ба Тоҷикистон? 10 соле ки ҷанг дар Тоҷикистон омад, 100 соли пешравиро қадам пеш, яъне пеш бурд, фаҳмидед? Қафо, яъне қафо пас кашид, фаҳмидед? Ин ягон ҷои ҳаллаш нест. Ва ҳатто паёмбар гуфтагӣ аст, ки ҳадиси паёмбар аст, ки бар зидди ҷаноботу наҷангед. Ин суханҳои ман нест, дурои ҳадиси паёмбарро хонед. Мегӯяд, ки ҳатто ҳамун ҷанобои шумо мусалмон бошанд, аммо ҳатто бикшанд-туна, ғоратгарӣ кунанд, бар зиддишон наҷангед, ба номи Худо. Ин ҳадиси паёмбар аст. Ин одамо, касе ки мебуранд, хеле ванг-вунг бисёр гап мезананд, ман ба онҳо писанд надорам, бовариам надорам. Онҳо як душмани одам ҳастанд, душмани ислом ҳастанд, душмани паёмбар ҳастанд. Хоби, бародари, ёфтӣ ё ки наёфтӣ? Боша ки ман фоил мерам, ман як чиз мегӯям. Хо, як нав суҳбатҳои худат як нав тавҳин аст. Мегӣ, ки Самарқанду Бухоро марбут тоҷикҳо мешавад. Ман метавонам бигӯям, ки Душанбе, бародар, ҷое ки шаҳид Анвар Паша дар Душанбе шаҳид шуд, не, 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 мо метавонем тоқат ки бигӯем, ки ба тоқат ки Тоҷикистон баргардад. Бародархон, бародарҷон, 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 бародарҷон. Ман мерам фоин, Ту баъдан наёфтӣ. мебинем. Ту наёфтӣ навор, бародар. Ман дар навором ягон бор ягон тавҳин кардагӣ нестам. Кае ки ман Самарқанду Бухоро мегӯм, ки и замини тоҷикон аст, и тавҳин нест, ин таърихи воқеият аст. Бародар, чанд сол Не, дар умр дорӣ? Самарқанду Бухоро шумо чӣ сохтед? Намера Бародар, метавонем бигӯед, чанд чӣ сол сохтед? дорӣ, бародар, чанд сол дорӣ? Ман 24 сол. Эна, шукри Худо, телефон истифода бурдан метавонӣ, не? Не, Инами бибинед, дар Самарқанду Бухоро чӣ сохтед? Нам як чизе сохта бошем, бигӯед, амира ман сохтем. Бародар, биби, дар Самарқанд, дар Бухоро яке аз қадимтарин биноҳои тоҷикон аст, мақбараи Исмоили Сомонӣ, ки пас аз муғулҳо омадан, то ҳол ба ҳамин зинда аст, вай аз байн набурдан, фаҳмидед? И тоҷикон аст, и фарҳанги тоҷикон аст, бародар. И як. Дуввумаш, ки бибинед, масалан, шумо омадед, дар як хона, дар як замин хона сохтед, и ягон маъние надорад, ки и замини шумо аст, фаҳмидед? Вай заминро пеш аз шумо дигарҳо обод мекарданд, дигарҳо номнавис мекарданд, дигарҳо чӣ корҳое намекарданд, фаҳмидед? Яъне ҳамин, масалан, Амрико, чаро имрӯз Амрико мегӯянд? Чаро имрӯз Амрико мегӯянд? Кӣ шуд Амрикоя, медонед? Британияра кӣ шуд? Ман, масалан, дар Скотланд ҳастам. Масалан, ҳамун Самарқанду Бухоро, ки чӣ мегӯяд, Узбакхон соли чанд омад? Шайбонихон соли чанд омад, бародар? Ҳеҷ ӯзбекҳо ҳеҷ рафти ба Шайбонихон надоранд. Баъдан ки Узбакхон кист? Дар замони русҳо бо онҳо монда шуд. Не, не, не. Бибинед, Не, бародар, бародар, бибинед, бибинед. шумо иштибоҳ Дар кардисти, замони бародарҷон. Фарғона буд, Фарғона буд, Хоразм буд, дар инҷо зиндагӣ мекарданд. Як савол дорам ба ҳамин бародар, а мумкин ми? Не, як дақиқа. Бифармо, Акаҷон. акам. Акаҷон, як дақиқа, ҳозир беда, бародар. Яъне бибинед, Узбакхон кӣ буд, не ки пас? Бибинед, Ӯзбекхон фармондаҳон, фармонда буд, на бузурги мо. Мо ӯзбекҳо Амир Темуру Соҳибқиронро мегӯем. Хоб. Авлоду Хоб, бародар. намегӯем, ки Шайбонихон. Майли. Бибинед, Майли. Шайбонихон як фармондаи бузург аст. Яъне ту мегӯ, ки ҳамин Узбекхон, мегӯ, Узбекхон ба узбакҳо ягон чизе надорад. Яъне Ӯзбекхон, бибинед, Ӯзбекхон дар куҷо ҳукумат кардан, амира метавонем бигин? Метавонам гуфтан, ҳо. Бифармоед, Шайбонихон, бифармоед, Шайбонихон, Шайбонихон ҷудо аст аз Ӯзбекхон. Хоб, не, майли, Шайбонихон бо узбакҳо ягон чӣ дорад, ягон мулоқот дорад ё ки не? На, хайр, ҳеҷ. Ана ки инами гапота ба дига ҳамон узбакистониё як бор савол тед, тра мегӯянд, ё ки Не, не. девона ҳастӣ, ё ки мегӯянд, ки Шайбонихон маълумот надорӣ. фармондаҳон, фармондаи бузурги ӯзбекҳо аст. Яъне бибинед, мо мегӯем, ки авлоди Амир Темур Соҳибқиронем, вале намегӯем авлоди Шайбонихон. О, Амир Тимури соҳибқуръон. Э, ту боз тариха мегӯем. Намедонисти, бача. Не, не, малиш, акаҷон, бира я бор. ببینید، شما از کجا میتونید که حکومت بسازین؟ در وقت جنگ فرار میکردین. خود مردم ایران میگه، خود مردم ایران هم در زمان صحابه جنگ، در زمان مقابل امام علی، دوست زنایشان لوچ میکنه، مقابل اونا روان э میکنه، مقابل бародар شمشیر. Не, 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 ин نه гап ببینید، اینا توهین نیست، این حقیقت ин است. тавҳин از аст. نظر شما Не, не, توهین не, است. не, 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 биби, биби, امیدواریم биби, یک یک биби لحظه، یک چیز میگم، ту مکه میرم پایین. Ту ба یک چیز میگم، саволи مکه ман میرم ҷавоб پایین. надодӣ. Ту ба мара дуромадӣ, мара نه، туҳмат یک چیز кардӣ. میگم میرم مکه پایین. نه، یک چیز میگم میرم پایین. اکم امیدواریم بدخشان و تاجیکستان برگردد به افغانستان، دوشنبه هم برگردد به ازبکستان. Бошед. Э, рав, э, Бошед. кората куне. Э, бошед, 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 бошед. Не, мо аки ҷанг намекунем. Монед, монед. نکنید برادر. برادر. توهین نکنید، توهین نکنید، توهین خوب برادر نیست. عزیز. Э, гапои дуруст гап зан, ту узбак. Э, майли, биё, дод назан, ака, майли. Гуфт, гуфти бачаи ёшаш савод надорад. А бача узбакхону шайбониам мега, ки аз они мо нест, мегӯяд. Ман намедонам, кати чӣ баҳс кунам. Хуб, майли, монед, фикри худаш аст. Иҷа Муртезо, пас Макс бармегардем. Муртазо, салому дуруд, бародар. Салом алайкум, дуруд бар шумо. Дуруд, хубед, сиҳат, саломат, ҷон ба хайр? Саломат бошин, зинда бошин. Қурбонатон, садоятонро шунидам. Хеле хушҳол шудам ва ин бародар як гуфтанӣ доштам. Агар Садот нест шид, бародар, садот нест шид. Хуб, иам садо не. Садо омад, акаҷон? Бале, бале, гап зан. Акаҷон, ҳами шеъри Рӯдакӣ аст, ки мега бӯи мӯи Ҷулиён ояд ҳаме, ёд ёри меҳрабон ояд ҳаме. Ҳами барои тамоми узбакҳо кофӣ аст, ки бидонанд, ки Самарқанду Бухоро марбути кудом мардум мешавад. Баъдашам агар ино кудом раводити чизи таърихӣ дошта бошанд, биёранд, рӯ мекунанд. Ҳоло мардуми бесавод ҳастанд, омаданд дар ин ҷо баҳс мекунанд, баҳсашон чандон ҷиддиам нест. Барои ҳамин дидам, ки ино сару садои зиёд мекарданд, омадам, гуфтам, ҳамин матлаба арз кунам ба шумо. То ин қадар бе, зинда бошед, бародар, то ин қадар беинсоф одаме ҳаст, ки аввал суолш додум. Бинед да, мегӯяд, ки гуфтум, мусалмон ҳастӣ? Ҳо, қабул кард, ман мусалмон ҳастам, гуфт. Гуфт, ки оё туҳмат дар ислом гуноҳи азим аст? Ҳо, гуфт, гуноҳи азим аст. Дурӯғгӯ душмани худост? Ҳо, гуфт, дурӯғгӯ душмани худост. Аммо туҳмат кард, як далел наовард, ки ман ягон каса тавҳин кардагӣ ҳастам. Видеонаворҳоя чӣ кард, чӣ кард, баъд гирифт, бо мавзӯа дига кард. Оиди тоҷикон гуфт, ки шумо ҷанг карда наметавонед. Тоҷикон албатта ки ҷанг карда метавонанд. Тимурмалике буд, ки якумин бор шикаст дод ба Чингизхон. Спитамене буд, ки якумин бор шикаст дод бо Искандари Мақдунӣ. Аҳмадшоҳи Масуд буд, ки шикаст дод бо русҳо. Чӣ хел тоҷикон ҷанг карда наметавонанд? Агар ки мо ин қадар тамаддундӯстдор бошем, ин маъное надорад, ки мо ҷанг карда наметавонем. Мо аз ҷанг гузаштем. Ҷанг и фақат ваҳшиё хоҳони ва ҷанг ҳастанд, танҳо ваҳшиё. Одаме, ки аз чиз мегӯянд, дараҷаи ваҳшия гузашт, вай дигар як илм, адаб, фарҳанг рӯ метиҳад, фаҳмидед? Ҳатто ҳамин имрӯз мусалмоно, масалан, ҳамин паёмбари худо ки омад, вай метавонист, ки кулли дунёя зери худаш кунад, кулли дунёра зери худаш кунад, метавонист, ки ҳамаро нести нобуд кунад ваҳшиёна, фаҳмидед? Аммо паёмбар дигар роҳа гирифт. Оё вай ваҳшиёна кушт? Не, вай як илм овард, як забон овард, як дониш овард, фаҳмидед? Э, мебурад, мегӯяд, ки э, шумо ҷанг кардан наметавонистед. Не, не, бародар, мо ҷанг кардан метавонистем, ин гапотон назанед. Ва албатта ки иштибоҳ мекунад. Ва дар охир гуфт, ки Бадахшон ба Афғонистон биёд, Душанбе ба Ӯзбекистон биёд. Анварпошо ёд кардиста, мегӯяд, ки Анварпашо. Анварпошо кӣ буд аввалаш, ки медонӣ? Ӯ турк буд, ӯ узбак набуд, ӯ муғул набуд. Шумо ки имрӯз аз узбакхону аз Шайбонихон даст мекашед, боз мегӯяд, ки вай чиз буд. Эхедум, хуб, майли. Провокатор ҷада як кас навистеста. Хуб, ам хеле одаморо ман даст чӣ мекунам. Хуб, ба ҳар ҳол, сипосгузорам. Акаи Макс, чизи гуфтанӣ будӣ, гап таза, баъз акаи Алекста сухан тем. Бубахшед, акаи Алекс. Бале, акаи Шоҳакимӣ, мутаассифона и узбаки афғонистонӣ биромад, наагон савол ҷавоб дода натавонист. Ман якчанд саволаш додам, ки гирех бо туҳмат кард, дурӯғ зад. Мега, шумо ҷанҷӯй нестен, ин ҳастен, мега, фарор мекунед, мега, ҳичи насохтем дар Сармақанд, Бухоро. Ҳамаш дурӯғ аст, бародар. Ба ҳамаш ҷавоб дода метавонам, ба аз манбаъҳои худшон, бародар, ман метавонам биёрам ба забони туркишон, ки ҳамин узбакҳо худшон як мардум бегона аз Дашти Қибчоқ. Ман 10 сола, бародар, катино баҳс кардагим, 10 сол аст, ҳамаи саволошона медонам, бовар мекунӣ? Аз Самарқанду Бухоро, бародари ки савол доданд, мегӯянд, ами чӣ сохтем? Бугӯ, ҳама чиза сохтем. Ягон чиз ино насохтанд, рӯшона сиёҳ мекунанд. Ино меъморӣ ки дар Самарқанду Бухоро аст, меъмории форсӣ аст. Аммо Темури Ланги саг аз Ирон, аз Широзу Исфахон чиҳоро меовард, муҳандисҳоро меовард. Инаму Регистон, аму стайли темуридский мегӯянд, дурӯғ аст, стили исфахонӣ аст. Метавонед дар бораи аму Регистон бихонед. Аммо калимаи Регистон худаш форсӣ аст. Дорам мадрасаи Шердор, калимаи форсӣ, мадрасаи Тиллокорӣ, Минораи Калон, масҷиди Чорминор, мақбараи Чашмаи Аюб, мақбараи Шоҳи Зинда, мақбараи Гури Мир, бо чӣ буд, як ҳамаш ҳам ба забони форсӣ аст, бародар. Ҳамун номошон ба забони форсӣ аст. Даже дар ҳамун дохилам биноҳо ба форсӣ навиштагӣ аст, ки ҳамун меъмориш фалонӣ фалонӣ аз Бадахшони, аз Бадахшон ё аз Балх, ба форсӣ. Мо рӯшона сиёҳ мекунам. Баъд, бародар, як чиз дигар мехоҳам бугум, ки ҳаминора савол те бугӯ, ки пеш аз шинос шудан ба фарҳанги форсию, мисол, ислом, шумо кадом меъморӣ доштем? Ягон бино ҳаст қадимии туркӣ сохта бошад? Нест, абсолютно ягон чиз сохтагӣ нестанд. Ягона архитектурный шедевршон ҳамун чи аст? Шатёр, тамом. Ҳеҷ чиз дига надоштанд, ягон чиз. Оз я дақиқа бе, я дақиқа бе. Қадимтарин я дақиқа. Осори Я дақиқа бе, я дақиқа бе, бародар. Ина як таи дигараш дурумад, дурумада ҳақорат кардестай, бо забон дарозӣ кардестай. Ана садота баланд гӯ. Салом алейкум. Э, куси бии шумо ба керам керам ай қаметавай. Э, модар та куси биет, ҳамон куси биет, модарак чаштанги ҳаромзод, дивона бо медора, ҳақорат мекунад. Марҳамат, бародарон, нахтон бо дидем. Мана ин ӯзбек буд, ӯзбеки тоҷикшинос. Мана ин, мани бинед, ҳамин буд. Хуб, майли, ба ҳар ҳол, ака, ин ҳамин тоҷикистонӣ боша, як ҷойкӣ набошад, як чашмтанги бесаводи бемантиқ аст, ҳаромзода ҳасти хелео. Хуб, ба ҳар ҳол, наме бардор надоранд, барое ки риханд, барое ки ҷавоб додан наметавонанд, фаҳмидед? Медонанд фақат ҳақорат, тӯҳмат, ҳақорат, тӯҳмат. Одаме ки ба ҳақорату тӯҳмат мегузарад ва далел надорад ва ақл надорад ва савод надорад, фаҳмидед? Ин хелеро дар Тоҷикистон қапида ку ба ҷавобгарӣ кашидан дар кора тибқи қонун, фаҳмидед? Барое ки инҳо иғвогарӣ мекунанд, ино душманӣ мекунанд, фаҳмидед? Нами Зоир ном дорад. Ҳоли, иншоалло, ман албатта ки меёвемша, иншоалло меёвемша. Ино бесаводои бемантиқо ҳастанд. Хуб, ба ҳар ҳол, бародар, 2 соату 10 дақиқа гап за, Макс, гап за. Анамо охирон гапам, акаш, ки шо ҳамун гуфтам ку, Ёвар узбакора чӣ кард, таъриф кард. Ман барои чӣ нороҳат шидам? На барое ки узбакора таъриф кард, барои ҳамун Темури Ланги саги лаини қотил, мефаҳмӣ? Қадар тоҷикҳоро кушт, дар Исфахон геноцид кард, падарналат, ҳамура таъриф. Ҳамун худшам ҳамунҷа гуфт, Темури Ланги ҷаҳонсӯз гуфт ё ҷаҳонкуш, фаҳмидӣ, бародар? Ман барои он қад нороҳат шид. Тоҷик мега гапа. Ман надидам узбакеро, ки Исмоили Сомониро таъриф кунад, бигӯ як шоҳи бузург буд, туркҳоро мусулмон кард, ё бигӯ, намедонам, Имом Бухорӣ тоҷик буд ё Абу Ҳанифа, ки мо чи ҳастем, тарафдори мазҳаби Абу Ҳанифа, ҳамаи туркош ҳанафӣ ҳастанд, мисол мегӯм, не? Бародар, дуруст, дуруст, дуруст. Не, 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 медонед чи, иҷода як чиз аст, ки ҳамин, масалан, шумо бояд донед, ки кай чи аст ку микрофон кай баланд кунам, кай чӣ кунам. И як чизо, сиёсатҳои худашон ҳастад, ки худашон медонанд. Биёед монем шуна, биёед имрӯз бошад. Хуб, монед шуна ба ҳамин муборизаи худашон. Чӣ хел мегӯянд, ки мой враг Друг моего врага, чӣ хел мегуфтанд? Друг, враг моего врага мой друг. Фаҳмидед? Враг моего. Ин монед, ҳамин рӯз мой друг шаванд, биёд, чӣ мекунем шумо. Фаҳмидед, бародар? Барои Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ва алайкум ассалом, Саид. Инҷо саломатиё, хуб, иншоаллоҳ. Зинда бошед. Короче, хел ака, ҳама тинч, хуб. Ҳозир як видео релса дидам. Чӣ гап, хабар? Кайфома гирифтем. Чӣ чӣ ба? Алҳамдулиллоҳ, ака. Тинҷӣ бу, чӣ Ам видео? Видео дидам дар бораи гӯспанбонӣ дар мардум. Як як мебурем, Саломатӣ. Чӯпонӣ мекунем, бале, як як мебурем, чӯпониам мекунем. Ҳамин асо, асо ҳоле биёрам, асо ма аюдам буромадааст. Мешавад, беҳтарин, ака. Шумо Бу хубед? тарафо виза қатӣ мерен, ака? Бале, Бритониё виза кати мебиёӣ, визаи чиз мегӯянд, сезонный рабочий кати мебиёӣ. Ана шаҳрвандии Русия дошта бошӣ, визаи шаҳрвандии Русия кати мебиёӣ, бо хубтар аст. Қазоқ намешава, ака? Қазоқам мешавад. Қазоқам намедонам ин қадаре, лекин мешавад, ба фикрам. Чӣ ба не, ҳаракат кунед, биёед. Барои Қазоқҳо хеле чанд давлат мебиёянд. Не, бисёр ҳастанд, мебиёянд, қазоқистониҳо бисёр ҳастанд, мебиёянд. Хондан, таҳсил кардан, кор, фаъолият мебиёянд, чӣ ба не? Даста дар по гиреду. Исроил Раисӣ, ки Исроил Раисӣ? Биёед, биёед, ягон мушкиле нест, бародар. Ягон хизмат боша, мо дар ҳамин тарафҳои Шотландия ҳастем. Ягон сухан доштед, ягон пешниҳод доштед, марҳамат, гап гаптона занед, Саидҷон. Не, ягон пешниҳод надоштам, ака. Просто он видео релса дидам. Гуфтам, як бидаром. Зинда бошед, бародар, сипосгузорам, бародар. Шумо бо шумоем, шумо бо моед. Умедворам, шумоям як ватандӯсту миллатдӯст ҳастеду ва садои худро як як мебардоред. Сипосгузорам, бародар. Раҳмат, салом. Исроэл, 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 чита микрофонтонро гирон кунед, бародар. Исроэл, салому дуруд. Салом алейкум. Хубед, бародар? Созед, тинҷед, сиҳат, саломатед? Боз раҳмат калон. Ака, ами як савол доштем, ки мисол аз бораи ҳамин Фаластин ҳам чӣ ба мисол гӯем, ки ҳамин хай шумо аз бораи таъриху историяи тоҷикҳо гап мезанед, аз кадом ҳисоб мисол ҳама ҳамин мисол кишварҳои мусалмон мисол хабанд, мисол ягон гап пап умуман намезананд, история пистория ҳаста, мисол сбор пбор мекунанд, мисол ягон кафолӣ надорад ҳамин ҳисоб. Ҳамин қадар як брачикам ҳамин гап темая гуфта истода будам, ман гуфтам, ки як бор аз шумо як пурсем, бо медонистагистаин. Хуб, ба фикри шумо чист? Намедонам, ака, просто. Ман ҷоз хати як брачикам гап задам, чиз кардам, ман гуфтам, ки аз шумо пурсам, медонистагистаин. Не, дуруст, шумо худатонам ягон фикр доред ку, албатта ки. Ай фикри ман намедонам, ай ҳисоби ки мисол давлатҳо метарсанд ягон гап пап гуфтан. Ин намедонам, фикр аст, метарсанд бо чӣ? Барое ки метарсанд, мисол ягон санксия аз бораи Амрико, аз бораи Европа мисол ҳастанд, мисол охир муноша, мисол гӯем, ки форсҳо 300 миллион, арабо 500 ҳазор ҳастанд, туркманҳо гӯем, турк, миллати турк таги 300 таги 2 миллиард мусулмон ҳастанд, мисол аз бораи ҳамин гап Ӯ тараф наравед, ӯ тараф наравед. Бибинед, шумо гуфтед, ки метарсанд, не? Дуруст, метарсанд. Дар бораи худомо гап занед. Оз як дақиқа, як дақиқа, ака Алекс, илтимос, гапонро набаред, бародар. Бибинед, шумо худтон ба саволи худтон ҷавоб додед, яъне метарсанд барои чи? Исроил хеле қувваи сахт дорад, фаҳмидед? Исроил бо Амрико яке аз бақувваттарин чиз дорад, армия дорад, фаҳмидед? Хуб, ба ҳар ҳол, бибинед, якумаш метарсад гуфтед, дуруст. Иҷо Исроил ягон на Саудия, на Миср, на дигар давлатҳо ягон қуввае надоранд, ки ба вай ҷавоб додан тунанд. Дуввумаш, ки ҷо Амрико ҳаст, албатта ки Амрикоам қайд кардед ва санксия гуфтед, чи аврупоиё, чи амрикоиё санксия, ишам дуруст аст. Метавонанд санксия бардоранд, равобита хулоса хомӯш кунанд ё ки аз ия бадтар кунанд. Ва сеюмаш, як чизи дигар гуфтед. Сеюмаш чӣ гуфтед, намедонам, чиз гуфтед, аёдам нест. Хуб, 100% худатон ба саволи худтон ҷавоб додеду, лекин Гап дар инҷост, ки ҳамаша як сиёсат аст, фаҳмидед? Дар сиёсат пул бу надорад, фаҳмидед? Деньги не пахнут, мегӯянд, ва Не, пул фаҳмидам, ки мо надорем. Мисол, ҳамин одамое ҳастанд, ки мусалмоное ҳастанд, ки мебирон, история мекунанд, чиз мекунанд, сбор мекунанд, як гала балои бар мебинад, дар дасташон ҳеҷ кор намебиён. Мисол, ҳамин як хеле сбора мебинӣ, ки хурдагиан. Мисол, ҳозир дар ҳамин Тоҷикистон, мисол, оилакиҳо ҳастанд, ки сбор пор мекунанд, бо як хело бечора мебирон, мегӯянд, ки ҳамоно сбори моро гирифтанд, мисол, кидать карданд ва дигар дигар чиро чиз шудааст. Гӯем, ки ҳаромхӯрӣ бисёр шудааст дар як тараф. Медонед чӣ, имрӯз як бародари дигарам дуромадааст, оиди ҳаромхӯрӣ бисёр гап зад. Биёед, ихе кунем, сиёсата аз дин ҷудо кунем, сиёсата аз дин ҷудо кунем, фаҳмидед? Ҳар як давлат имрӯз барои худаш меҷангад, фаҳмидед? Номи худашро мегӯяд, фаҳмидед? Ҳар кас интереси худашро дора, мисол. Бале, ва сиёсатро аз дин ҷудо кунед. Ки масалан, Ғазза иҷо ҳаст, иҷода, масалан, ҳамун Саудия унҷо яке аз дӯстои беҳтарини пештарини ҳамун Амрико аст, ки нафти чизошона мехарад ва ҳимоя мекард то дирӯза. Бале, ҳимоя мекард то дирӯза аз ҳамон Эрон. Инҷо як сиёсати бузург аст. Аммо шумо чӣ хел гуфтед, исломӣ гӯем, бардорӣ гӯем, албатта, дуруст аст, бояд ки хомӯш набошанд, барое ки арабои худашон ҳаст, фаҳмидед? Арабои худашон ҳаст. 500 миллион араб ҳастанд. Хоб. 22 давлати арабӣ ҳастанд. 500 миллион, 500 миллион? Не, где-то 400 миллион ҳастанд, мисол. Ки 400 миллион? Арабо. Хуб, ба ҳар ҳол, намедонам, лекин, бародар, як сиёсати бузург аст, аммо дунё дидест аст, дунё дидест аст ва одамо воқеан медонанд, ки дар пай чи аст. Як чиз аст, ки дирӯз, медонед, дар фикрам чӣ омад? Ҳамон кай ки Мишари Рашида комментҳоша хондум, як тоҷикистоно хеле зиёд биромаданд, гуфтанд, ки э, ту дурӯғгӯи, Мишари Рашида хеле нагӯ, ту вай гапоша нафаҳмидӣ, нафаҳмидӣ. Баъд дигар комментҳоро мехонӣ, одамои оддӣ, фаҳмидед, одамои оддӣ не, мегӯянд, ки Эрон бояд ки худша ҳимоя кунад. Ва нами паёмбар кай ки, масалан, чиша мактубша ба ҳамон киз мебарад, подшоҳи Юнон мебарад, Византия мебарад, дар он ҷо подшоҳ суол метиҳад, ки пайравони пайғамбар зиёд, бисёриш одамои камбағал ҳастанд ё ки бой? Ва мегӯяд, ки камбағал ҳастанд. Савол метиҳад, ки зиёд шудастанд ҳамин одамо ё ки кам шудастанд? Вай ҷавоб метиҳад, ки зиёд шудастанд. Яъне гап дар куҷо? Саҳифаҳои иҷтимоӣ агар ки бинед, ҳамин одамоне ки тарафдори Эрон ҳастанд, онҳо бисёриш, албатта, ки боям нестанд ва зиёд шудастанд, фаҳмидед? Яъне ҳатто пайғамбарам мегӯяд, ки аз чизи ман, аз уммати ман бисёриё иштибоҳ намекунанд, дар пайи бисёриё шавед, фаҳмидед? Большинство не заблудится в моей умме, мегӯяд, фаҳмидед? Яъне аз уммати ман бисёриё чиз ба роҳи баъд нодуруст намераванд. Хуб, гап дар куҷост, ки ин ҳақ аз ҷониби ҳамин одамони оддӣ ҳаст ва камбағал аст, фаҳмидед? Барое ки одами камбағал ин қадар чиз надорад, мисли одами бой, мисле ки ҳамин давлатҳои араба бибинед, масалан, бой ҳастанд, Ламборгини, Мамборгини истироҳат карда мегарданд, аммо Фаластине ки ё ки Ироқе ки ё ки дигар Лубноне ки ин қадар гуруснаву гушна аст, ҳеҷ парвое надоранд аз онҳо, фаҳмидед? Ҳамин як шутура мегиранд, ош бирён карда зада мегиранд. Хуб, хулосаи нами аст, фаҳмидед? Гуфтам, ки яъне худо як таърихи такроршаванда, аммо мы на истории учимся, мо аз таърих як чиз меомӯзем, мефаҳмед, бародар? Ва худо бо хубтар медонад. Баъд дуюм саволам буд, ака. Чӣ савол? Саволи ман ҳамин буд, ки, ака, мисол, шумо, саволи ман ҳамин буд, ки, мисол, продвижение ҳамин, мисол, чӣ гумтон, ака, ман камтар дар Россия калон шудагиюм, инқадар гапҳои тоҷикӣ инқадар 100% намедонам. Чӣ хеле гидонад? Саволи ман ҳамин буд, ки, мисол, ака, ман саволи ман ҳамин буд, ки, ака, мисол, намешавад, ки ҳамин, мисол, ҳамин шумо чӣ корагарен дар ҳамон Шотландия? Мо муҳоҷирем, бародар, мо чӯпонем. Чӯпоне? Мисол, моям ҳамин чӯпонем, мисол, моям ҳамин дар ҳамин Панҷакент, дар ҳамҷо чӯпонем. Саволи ман буд, ки ҳамин коратон намепартед, ҳамин кори, масалан, ҳамин кор всегда заниматься мекардед, таърих, адабиёт, мисол, ба продвижение ҳамин канали худтон. Мисол, ҳозир мо ҳозир бисёр блогерое дидаистем, ки, ака, мисол, Вай аҳамияти, мисол, мани тоқи чапон папоное, мисол, продвижение мекунад духтар. Як духтараки дига ҳастае, ки, мисол, таърихҳои худтонро мекунад. Хоб, хеле ҳозир блогерҳо бисёр шуда истодаанд. Ҳаминашам соза, мисол, ай бораи таърих мегӯянд, ай бораи культура. Ҳозир агар аҳамияти бораи ҳамин шумо намешавад, ки акай худатон ҳам хеле продвижение кунед, бирен ба ватан, ҳам хеле бигем, як блогери калон шуда, мисол, ягон курсҳо ёд гирем, ки, мисол, бисёр тоҷикон намедонанд таърихҳои худашонро. Як мисол, як бачаи клуба мепурсӣ, ки Рӯдакӣ кия, Исмоил Сомонӣ кия, намедонанд умуман. Мисол, мегӯӣ, ки Панҷакент дар куҷое, фикр мекунанд, ки дар Хуҷанд. Айнавша агар Панҷакент гӯем, Панҷакент, ака, ин сараз 5500 сол цивилизация ки дорад. Мисол, Европа ягон давлати ин хел надорад. 5500 сол, ин, мисол, ба даҳанам гуфтан осон нест, ки, мисол, ҳамин одамо таърихҳои худшон надонанд. Ягон видео коротко кунед, ки, мисол, ягон ютуб ҳамин камакак бошанд, ки ҳамин одамо таъриху чизҳои худшонро бидонанд. Мисол, Рӯдакӣ, Фирдавсӣ, ҳамун шаҳрҳои ҳамино бихонанд. Мисол, одамое ҳастанд, ки ман бисёр медонам, шарм мекунанд ай тоҷик будан. Чи азобе ки шарм мекунӣ, ки ту 5500 сол цивилизация ки дорӣ, на доғ дорад, на чечен дорад, на татару, на русу, на ягон миллат ин хел надорад. Агар бинем, ин цивилизация ҳама калонтарину беҳтарин мо дорем, ки, мисол, ягон кас баробари мо ин хел надорад. Агар, мисол, греку, египтяну, агар Эрон агар ҳисоб накунем. Дуруст, бародар. Бибинед, албатта ки, бародар, мо як одами оддӣ ҳастем, мисли худатон ҳастем, бародар. Мо, ман шахсан блогер нестам, ман як фикри ақидаи худро баён мекунам. Ман дар пайи хеле кор нестам, ки рӯзи дароз шишта чӣ кунам, фаҳмидед, бародар? Мисли шумо гуфтед, ки ҳамин блогерро, не, ман ин мақсад надорам, рости гап, ки тамоми умри худро танҳо ҳамин корҳо дар чиз кунам. Не, ман бо дӯст дорам, як дастам ба кор шавад, як дигар гуна корҳо кунам. Хоб, ба ҳар ҳол, ҳамин камам бошад, аммо фоидаовар бошад, фаҳмидед? Чӣ мегӯям, качество не в количестве, а чӣ мегӯянд, чӣ мегуфтанд, а в качестве. Дело не в количестве, а в качестве, фаҳмидед? Гап дар бисёрӣ ё ки камӣ не, гап дар ҳамин сифат, сифат. Хоб, мо ҳаракат мекунем, ки ҳамин камам бошаду дерам бошаду шер борен, ҳамин омада кам кам маълумот тием, бародар. Рости гап, охирон ман видеонавори хубам накардам, барое ки хуш нест, бародар, вақт нест, фаҳмидед, бародар? Не, албатта ки, эҳе, албатта ки, агар ки аз ин блогерӣ шумо чӣ гуфтед, ки пул пайдо кунед, чӣ бане, ман мумкин ки кунам, лекин ин ҷои пулкоркунӣ нест, бародар. Дар ин ҷо одам пул кор намекунад. Ман, масалан, дар ин ҷо пулам кор намекунам, бародар. Ин ҷо як даъват, миллатдӯстӣ, мусулмонӣ, одамгарӣ ва худшиносӣ. Яъне намедонам чаро, инами хуни мо ҳаст ва инами хун мегӯяд, ки бихе бик, бихе бик, фаҳмидед, бародар? Мо дар ин ҷо пул кор намекунем. Албатта ки ягон ҳукум, намедонам, бизнесмен аст, ҳукуматдор аст, як гӯяд, ки бачаам, биё, ман маоштан метам, мумкин ки мо кунем, чаро не? Ман бовар дорам, ки садҳо ҳазор тоҷикистониё мекунанд ин корро, аз мана беҳтар мекунанд. Бояд кунанд ҳукуматдорон, лекин ха, намедонам, нест хеле гапу корое. Хоб, ба ҳар ҳол ҳамин аст. Сипосгузорам, бародар, зиндаву сарбаланд. Шумо кунед, бародар, шумоам як садотонро баланд кунед, шумоам як гап занед. Хоб, ба ҳар ҳол, имрӯз, бародаро, ташаккури зиёд, зиндаву сарбаланд бошед. Касе ки Аврупо мехоҳад омадан, дар саҳифаи ҳамин Тиктоки ман болошда Тикток, Телеграм ҳаст, Телеграм дуроед, дар оҷа мактуб кунед, дар оҷа бо ҷавоби пурра метем, бародаро. Инҷода ҳар як аста ҷавоб дода намешавад, мисли дигар саҳифаҳо. Ҳамин буд имрӯз. Рости гап, пага рӯзи корӣ аст, 2 соат шуд, ки дар инҷа шиштем. Ба фикрам, имрӯз тамом аст, бародаро. Як мусиқиро мемонам. Эй, мусиқӣ ма рафтаста будааст. Хоб, гӯш карда, пас хомӯш мекунем. Зиндаву сарбаланд бошед, сипосгузорам. Бошед, бародаро, бошед. Ассалому алайкум, сипосгузорам. Аллоҳ нигаҳбон, ака. Зинда бошед. Ин айрамонума. Гап заданги ман гӯш мекунам, лекин мусиқӣ гӯш, гап заданги ман гӯш мекунам, аммо мусиқа гӯш мекунам бо. Як пешниҳоде доштам, ака. Марҳамат. Ҳамин худат шоҳиде, ки бисёриё мегӯянд, миллатпарастӣ мекунем, миллатпарастӣ, наҷотпарастӣ мекунем. Ин ҳамин рӯз ду узбак дохил шуд, якташ ҳақорат кард, якта дигарш туҳмат кард, не гуфт. Тоҷико фарор мекунанд, ин мекунанд, занора лич мекунанд, рӯшсиё ҳамаш саб ки. Баъд нишонте, бародар, нами дар Тикток бугӯ, ина бибинем. Баъд шумо мара миллатпараст мегӯед. Ё дар Фейсбук як видео та дидам, ака, дар бораи Ибни Сино, китобаш дар музей буд, чӣ буд. Комментҳоро мехонӣ, ҳамун ҳазору чанд коммента ҳамаш ҳақорат аст нисбат ба тоҷику худат. Ҳаминорам, бародар, скриншот ки, нишонте, бугӯ ина, марҳамат. Баъд мара мегем миллатпараст. Дигар, бародар, зинда бошӣ, Худо нигаҳбон, бачаҳако ҳама зинда бошен, иншоалло бо гап мезанем. Гап нест, бародар, сипосгузорам. Беҳтарин, беҳтарин, бародар, иншоалло мекунем. Сипосгузорам. Бошӣ, бародар, барори кор. Зинда бошед. Бар ту эй сарви хиромонам, биё, ҷон ба каф истодаам, бархез, ҷононам, биё. Ҳа, ёра, ҷон, ҷон, ороми ҷонам. Иҷо як шеъри дигар аст, инами шеъра мемонам, бовар кунед, ин дигар гуна аста. И Худораҳматӣ мехонад. Э худои, худо, худои, умри фония. Иам шашмақом аст. Зиндагӣ боқист, ёрон мераванд, дар шумори бешуморон мераванд. Зиндагӣ боқист, ёрон мераванд, дар шумори бешуморон мераванд. Ном доре то бипоянд дертар аз ҷаҳон бас номдорон мераванд. Ном доре то бипоянд дертар аз ҷаҳон бас номдорон мераванд. Ин Дамирбек беҳтарин, беҳтарин сароянда буд. Худо ҷӯша ҷаннат кунад, бубахшача. Дар як садамаи нақлиётӣ ҷонша дод. Бо гуле хандад бар рӯи ошиқе, зин гулистон гулузорон мераванд. Орзумандон ба ёди рӯзи нек, рӯзи барфу рӯзи борон мераванд. Орзумандон ба ёди рӯзи нек, рӯзи барфу рӯзи борон мераванд. Орзумандон ба ёди рӯзи нек, рӯзи барфу рӯзи борон мераванд. Ташнагонам дар талоши қатрае аз канори чашмасорон мераванд. Ошиқону шоироне мисли ман дар радифи сад ҳазорон мераванд. Ҳофизону шоироне мисли ман дар радифи 100 ҳазорон мераванд. Ошиқону шоироне мисли ман дар радифи 100 ҳазорон мераванд. Зиндагӣ боқист, ёрон мераванд, дар шумори бешуморон мераванд. Номдоре то бипоянд дертар аз ҷаҳон бас номдорон мераванд. Номдоре то бипоянд дертар аз ҷаҳон бас номдорон мераванд, аз ҷаҳон Бошед, бас бародаро, зиндаву номдорон саломат. Ассалому алайкум, bye bye.